Ассалому алейкум, ҳамватанони азизу гиромӣ. А, имрӯз як рӯзи беҳтарин аст. Имрӯз як рӯзи беҳтарин, як рӯзи хуб аст. Як рӯзе ҳаст ки мехоҳам ки ба ҳамаи шумоҳо мо як фоида биёрем. Ин чӣ гуфта ки ин ҳам даромади моҳи шарифи Рамазон сар мешавад. Ҳамаи шуморо табрик ба моҳи шарифи Рамазон, ба ин рӯзи муборак, ба ин моҳи пурбаракат ба ҳамаи шумоён гуфтаниам ки илоҳи парвардигор ҳамаи мани шумо ба умеду орзуаш расонад. Хуб, анакун имрӯз ин бегоҳ мо вохӯрие ки дорем, ин бахшида ба 35-солагии ватани азиза мо ҳаст барои амалӣ гардондани ҳамаи нақшаҳое ки ҳамин давлати мо пеша гирифтагӣ аст, ақидаҳое ки ҳаст барои ободикунии ватана мо. Нигоҳ кунед, дар ҳамин 5 сол 7 соли охир мумкин ки шумо дида истода бошедтун, агар ки худатун анализ карда буред, як санҷиш карда буред, агар дар фикронаи худатун санҷиш карда буред, агар шумо мебинед ки аз соли 18-19 рӯзҳое ки ман баромад кардан сар кардам, соли 20 ин коронавирус, ин чизҳо то ба ҳамин рӯза бисёр чизҳое ки мо гуфтем ҳамон чизҳо амалӣ шуда истодааст. ҳар чизе ки мо гуфтем ҳамон чи уже амалӣ шуда истодааст, бо амалӣ шуда мегирад. ман ҳамон вақт бисёр мегуфтам ки хотиртон бошад 2018-19 ман гуфта будам ки чашмаи умед ба 2020 гуфта будам ки агар ки ҳозир сар кунед кора, соҳибкория ҳозир сар кунед, шумо бурд мекунед, чунки ки баъд аз 5 сол, баъд аз 7 сол ин бозор холӣ намеистад, бозор пур шудан мегирад, конкурентсиё зиёд шудан мегирад. ана мисол 5 сол пеш ё 6 сол пеш агар ки шумо ҳамагӣ ҳамин мисол гӯем $20,000 ё $10,000 қати агар бизнес карда метавонистед, сар карда мешуд, 100,000 қати бемалол карда мешуд. ҳозир ҳамон хел бизнеса уже $200,000-300,000 дар кор ки кунед, чунки ки бозор қимат шуда мебаравад. нигоҳ кунед, нарху наво ҳамаи чи ба пеш мебаравад. барои ҳамон ман гуфтани ҳастам ки баъд аз 5 сол беилм бизнес кардан намешавад. баъд аз 5 сол шумо ягон майда беилм бизнес кардан наметавонед. ман пеш аз оне ки ҳозир кора сар мекунем, ҳамаи ё рафиқатон ба ҳамаи шиносотон ба ссилка роӣ кунед. мо барои чи онлайн ба гузаштем, чунки ки онлайн ин аз тамоми ҷо одамо даромада метавон, аз тамоми дазе шаҳрвандое ки беруна ватананд даромада дидан метавон, дазе шаҳрвандое ки мумкин дар деҳаҳо ҳастанд, дар қишлоқҳо ҳастанд. мана мо пагоҳ душанбе ба мана ин вай лоҳутиба театре ба номи лоҳутиба мегузаронем. ҷо нест уже, тамоман ҷо нест. ман гуфтам ки хай касе тонад даромада рост истад, иҷозат ман гуфтам монетон одамо дар он гӯш кунанд, рост истанд офлайн. не ки онлайн ба имконияти калон ҳаст, онлайн бахо 1000 одам 10,000 одам ба мо суҳбат карда метавонем. хуб, пештартар ман мегуфтам, дарс медодам дар бораи пул, дар бораи кор, дар бораи бизнес гап мезадам. ҳозир бошад пеш аз оне ки ман ҳозир гапа сар кунам, ман шумо мехоҳам нишон диҳам. русо ба забони русӣ мегӯянд ки раньше як разговаривал, а теперь хочу показывать. нигоҳ кунед, пештартар агар ки ман мегуфтам ки ҳамин хел кунед, ҳамин хел мешавад, натиҷа метиҳад, ҳозир ман мехоҳам ки нишон диҳам ки ҳамин чӣ хел натиҷа дод. барои ҳамон ҳамаи диққататонро мехоҳам ки ҷалб кунед. ана мумкин ки як 15 минут ё 20 минут мо якта филм дида мебарем, якта кино дида мебарем. баъд аз он ман нақл мекунам чӣ хел мо ҳамин кора кардем. ман орзу дорам ки ҳар як деҳа ба, ҳар як район ба, ҳар як шаҳр ба, дар тамоми гӯшаи канори ватани мо мардуми мо ҳамин чиз бояд ташкил кунанд. ҳамин чиз агар ҳар як деҳа ташкил кунад, ҳар як ноҳия ташкил кунад, ҳар як ҷо ҳамин чиз агар ташкил кунад, агар мо дар байни як 5 соли дига ва ватани азизи мо шумо намешиносед, ватани азизи мо яке аз ободтарин шуда мебаравад. чӣ ба нигоҳ кунед, кадом стратегияи беҳтарина ҳозир дар ҳамин шаҳри Душанбе истифода бурдан. ман ҳамин дар 5 соли охир ҳамин тамоми шаҳри ободии меҳани хеш стратегияи бақувваттарина. дар ҳақиқат ин яке аз стратегияи бақувваттарина. ина ҳама мо дида истодем. а чӣ хел ҳамина бегонаҳо кард? Не, ана ҳамина мегӯян сармояи дарунӣ. сармояи дарунӣ гуфта чизе дар назар дорем мо? Сармояи дарунӣ имкон сохтан, имкон выгодна шуд ҳамин хел условия сохтан ки тамоми худи ҳамин мардуми мо дар байни ҳамин 5 сол
ҳамин шаҳр аз навсозӣ карда. ҳозир аз навсозӣ шуда бо рафта истодааст. Пуррагиш қати. барои ҳамон ҳамин чи як беҳтарин стратегияи ҳамин роҳбарои мо, беҳтарин стратегия. Ина бояд ки ҳамин ман шумо ба назар гирем. ҳамин хел стратегия сохтан дар кор тамоми ҷоба. айнан ҳамин хел стратегия ки ҳамин чи ба ҳаст, ҳар як кас деҳаи худаш ба ноҳияи худаш ба як ҷои худаш бикунад, ободии бисёр мебина мешавад. Ҳозир ман мехоҳам ки аввал шумо нишон диҳам, баъд дар бораи бизнес гап мезанам. Аввал мехоҳам ки шумо ман нишон диҳам чӣ хел дар байни як солам не, дар байни 7 моҳ як қишлоқи дурдасте ки мо зиндагӣ дорем, як қишлоқи дурдаст аст, ҷои мо беҳад дур аст, роҳи мошин мерад, баъд далш ҳеҷ ҷо намерад, кӯҳ превал мешавад, далш ҳеҷ ҷо намерад. ҳамин қишлоқи мо ба чизе ки дар шаҳр шумо 1 сомонӣ бакунед, дар қишлоқи мо 5 сомонӣ меафтад. чӣ ки роҳкиро ба одам намеёбед, коргар намеёбед, аз шаҳр маҷбуред баред кунед ҳамин чизи 1 сума мо 5 сум ба кардагӣ. барое ки шумо фаҳмед ҳамин қуми тозае ки барои бетони фундамент дар кор аст, ман аз шаҳр бурдагӣ. шағале ки барои асфалт лозим ай, асфалт аз ноҳия бурдагӣ. ин роҳи дур, роҳи кӯҳистони мо дур ай, қимат мефурод, беҳад қимат мефурод. асфалти мо қумсангир овардагӣ. шумо тасаввур кунед, ин беҳад қимат мефурод. не ки вақте ки шумо мехоҳед ки як чизе хуб кунед, шумо бояд ки вақт хуб кунед. ман мехоҳам ки аз аввал нишон диҳам чӣ хел стратегия мо натиҷа дод, баъд ҳавая ман нақл мекунам шумо чӣ хел ҳавая истифода карда метавонед ки ҳам ободӣ шавад, ҳам ҷои коро шавад, оянда бизнесҳо пайдо шавад тамоми гӯшаҳои канори Тоҷикистон. ба деҳаи мо дарғ яке аз дурдасттарин рӯстоҳои манотиқи кӯҳистони Тоҷикистон. ин деҳа ба мастчоҳи кӯҳӣ наздик буда аз маркази ноҳияи айнӣ 60 километр масофа дорад. деҳаи дарғ наздики 8000 нуфуз дорад. мардуми ин акнофи домани гардон мардуми шарафманду сарбаланду баҳувиятанд. дар ҳама мавридҳо дастгири ҳам, канори ҳам ва ғамгусори ҳаманд. деҳаи дарғ як зумра бузургонро ба миллати тоҷик бахшидааст ва онҳо дар рушди фарҳангу санъату сиёсати кишвар баробар хидмат кардаанд. тоҷири маъруфи тоҷик, марди саховатпеша ва ободкори дастон Саидмурод Давлатов низ зодаи ҳамин хоки баланд аст. ӯро мардум мин ҳайси як марди хоксор, инсони заминӣ ва фурӯтан мешиносанд. мана ин Саидмурод Давлатов як одами намунаи диёра мо, як намунаи Тоҷикистонам гум хато намекунам. ба сабаби ҳамин пешгирифтаи ҳамино ҳама ҷоҳои мани вайрона, нообод гирифта ҳаминро обод кардан. шарофати ҳамин соҳибкоро қатъи 5 моҳи соли 2023 мардуми деҳаи дарғи ноҳияи айнӣ чун 5 моҳи суруру шодмонӣ ҳолу ҳавои хушбахтӣ доштанд. ин хушҳолии онҳо чанд далели қотеъ дошт. бунёду мунфаршсозии роҳи масири деҳа, таъмири капиталии бинои беморхонаи ноҳиявии рақами 4 деҳа, сохтмони мактаб, таъмири чойхона, бунёди бинои маданӣ маишӣ, таъсиси корхонаи коркарди маҳсулоти хушкмева ва коргоҳи қолинбофӣ. ба қавли худи Саидмурод Давлатов, бунёди ин корхонаҳо ба хотири рушди соҳаи саноат дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон нигаронида шудааст. сиёсати давлати мо ҳозир саноатгардонии кишвар. барои саноатгардонии кишвара ҷои кор сохтан, пеш бабурдан, ма ҳамин хел мақсад гузоштем ки ҳамон корхонаe созем ки ашёи хомаш дар худи ҳамин қишлоқи мо бошад. дар байни 20-30 соли охир, агар нигоҳ карда бинед, дар байни 20-30 соли охир ҳамин пашме ки аз гӯспанд мегиранд ва аз бӯзу вайчи, ҳамина бисёр
пештатар мефрӯхтанд, даромад мешуд. Ҳозир ина ҳеч ки коркар накардан аст, ҳеч ки ина даромад нагирифтан аст. Мо ҳамина ҳозир ҳамин пашме ки ҳама мепартофтанд, ҳава мана гирифтан, мана ин хел худомо коркард карда, мана ин хел вай карда, мутахассисо аз Туркменистон оварда, соз карда, мана ин хел ришта карда, а пашм мана ҳамин чиза мо тайёр карда, мана ҳамин гилема худомо бофта истудем, мутахассисо дига ҷо оварда. моҳи аввали кор. марҳилаи корӣ: мунфарш ва асфалтпӯш кардани роҳе ки ниҳоят валангор шудааст, ба ҳадде ки сабукрав ба осонӣ намегузарад. пешгирии садди масири оби кӯҳ. ин ҳама бунёдкориҳоро сокинони деҳ бо дасту дилу нияти гарм оғоз бахшида сарҷамъона идома медиҳанд. бо ташаббус ва дастгирии соҳибкори маҳаллӣ Сенмурод Давлатов ки маблағгузори ин лоиҳа мебошад, тамоми мардум ба ин кор дасти ёрӣ дароз карда кӯмак расонида истоданд, то ин ки як қисмати роҳи деҳаи мо мунфарш карда шаваду мардум ин роҳ як роҳи дилҳо, роҳи дӯстӣ шуда солҳои тӯлонӣ ба мардум хизмат намояд. гумон мекунам ки ҳамин хел агар кадрҳо, ҳамин хел соҳибкоро дар ин деҳа зиёд шавад, дар оянд сатҳи беҳбудии зиндагии мардум ва инчунин сохти тасвири зиндагии мардумро дигаргун хоҳанд кард. дар оини миллати кӯҳанбунёди тоҷик, бунёди роҳу пул, кашидани об ва сероб кардани як таноб замини ташналаб анъанаи рӯзғори дерина буда, ин ҳама арзишҳои волои инсониро пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон низ ба тадриҷ дар ҳама вохӯриҳояшон бо мардум таъкид меварзанд. Саидмурод Давлатов низ аз гуфтаҳои пандвораи сарвари муҳтарами давлат ангеза бардошта, мехоҳад ҷоддаҳои хокиву сангии деҳе ки дар он хуни нофаш рехтааст ба оина табдил бидиҳад. ӯ барои ин амали хайр мутахассисони баҳушро ҷалб кардааст. мана аввал маҷрои дайроа дуруст кардем. мана инҷа чиқеле ки шумо мебинед, ҳамин маҷрои дайроа бетон рехта омада, корҳои ободонӣ канда тайёр кардан, экскаваторҳои калон, пагрус шикоқати ана камазоқати дуланоқати ҳамин корҳо кардем. ҷойҳои обраваша ҳамаша канал кофта, шағалҳои калон рехта, баъд шағалҳои майда рехта, ҳами обгузарҳоя қубур шинонда, раҳҳои маҷрӯҳои обҳое ки дар зимистон ғам метиҳанд ва раҳ вайрон мекунанд, ҳамина мо таъмир кардем. симои деҳаи мо дигар шуд. симои ҳамин мо ба як шаҳраку ба як намуди зоҳири ин деҳаи мо хело тамоман дигар шуд. мардуми деҳи дарғ чун чашми субҳ мекафад, ҳама якдилона пайи кор ҳастанд. ин манзара тасвири зебоиро мемонад ки як сарзамин лашкари тануманд одилона бар дифои ободии меҳани хеш бархостаандро мемонад. аз дидани ин лаҳазот чашмҳо рӯшан ва қалбҳо лабрези умед мешавад. зиёда аз 100 камаз шебен рехтем. шебена 2 рӯз боз мо ба воситаи каток овардем, каток кардем, тайёр кардему анакун имрӯз худо хоҳад ки асфалта сар кардем, мунфаршкуния сар кардем. барои ин кор оддӣ коре нест. дар як диёри дурдасттарин мунфарш кардани роҳ кори оддиам нест, кори саҳлам нест, хароҷоти оддиам талаб намекунад. мо худи як битума зиёда аз 60 тонн, ҳозир 60 тонн овардем, бо як 8 тонни дига нарасида истод. ба нақли Саидмурод Давлатов, аз ҷумҳурии Туркманистон 4 тан аз мутахассисони чирадасти қолинбоф даъват шудааст. онҳо ба духтарони маҳаллӣ ҳунари қолинбофӣ меомӯзанд.
иқдоми мазкур аз амалҳои шоистаи дигари Саидмурод Давлатов будааст ки ба ҳайси як марди меҳанпарасту ватандӯст хостааст ки ҷойҳои доимии корӣ барои занҳои хонанишин таъмин бошад. духтароне ки дар сехҳои қолинбофӣ ҷалб гардидаанд то 150 нафарро ташкил медиҳанд ва ин ҳанӯз оғози кор аст. коркарди ҳамин гилемое ки дидед, ҳамин гилемои берунбадидагӣ, ҳамина ман аввал нақшаҳои аз ҳамин ваи хутумо гирифтам, нақшаҳои узорҳои тоҷики хутумо гирифтам, ҳамина аз ҳамин мачитамо гирифтам. Мачити мо як 100 чанд сол, 200 чанд сол шудагӣ бошад, ҳамина гирифтему. Баъд ҳамина шистам ҳамин шогирдҳом хати туркмено хати сохтем, дизайнери тоҷикӣ кардаю, ҳамин гилемоа кардем. Ино ҳамон ҷо омада ҳамин мардуми мо ёд доданай. ҳамуна амиҷ даъват кардам, омада мардуми мо ёд дода истодиян, халқи мо ёд дода истодиян. Акун мо мақсад дорем ки ҳамин маҳсулотое ки мо мебарорем миллати мо муаррифӣ кардан тавонад. ин гилем аст, ин чи аст, ин мисол вақте ки дар Дубай медаред, вақте ки дар Америка медаред, Чикаго ягон ҷо медаред ки ягон ҷо мебинед ягон узори мо, ягон гилеми мо хушрӯ карда, мо мехоҳем ки культура созем ки ҳамин ҳозир мо гилем кардем, мо акун ҳозир гилеми калон аз мо дарафтагӣ, гилемои майда-майдаи хушрӯ барои гостинсаҳо, барои оформление гостинса, мо ҳамина бисёр чизҳои дараҷаи олиш қати кор мекунем. ҳозир мо акун ҳамина этнически чизҳо кардан, натурални чизҳо месозему, аста аста пешниҳод кардан мегирем. ҷое ки мо дар ҳоли дида истодед, дар ин ҷо истодааст ва қомат дурустааст, як ҷой аз ҳама вазнинтарин деҳаи Дар буд ва мардум доимо талаб мекарданд ки шахсе оё меояд ки инро як тартиб муайян биёрад. Бинобар ҳамин соҳибкори бузург гуфтаҳои пешваи миллатро сармашқ гардонда бо заҳматҳои калон дар давоми 6 моҳ ҳамин биное ки сиёҳошоне ки дар ин ҷо ҳаст сохт ва онро дар дастраси мардум кард ки имрӯз занони хонанишин бо корҳо таъмин шуданд ва барои беҳтар кардани сатҳи зиндагии худ истифода бурда истодаанд. ба қавли сокинони деҳ, бинои бунгоҳи тиббӣ ки солҳои 80-уми қарни гузашта бунёд шудааст, солиёни зиёд таъмирталаб шуда буд ва рӯи таъмирро надида буд, тамоман фарсуда буд. бо ташаббуси соҳибкори хушном Саидмурод Давлатов аввалин таваҷҷӯҳе ки зоҳир шуд дар радифи дигар корҳои ободонӣ, бинои беморхона аз таъмир бароварда хоҳад шуд. акнун ҳама табибон аз ин иқдом ҳозиқтар мешаванд. дар раванди сиёсати хирадмандонаи пешвои миллат оиди рушди деҳот, ҳамин бине ки имрӯз мардум оиди ободонияш ҳашар биномуда истоданд, бо дастгирии сиёсати пешвои миллат мақомоти иҷроияи давлатии ноҳия, инчунин дастгирии мақомоти вилоятии суғд ва дастгирии соҳибкорони ватанӣ, ин бино аз нав таъмир мешавад, таъмири капиталӣ мешавад. бино соли 80 бунёд гардидааст ва то ин дам ягон таъмир карда нашудааст. умед дорем ки баъди таъмир мардуми рӯсто дар баробар вазни мардуми шаҳр аз ҳамин соҳаи тиббӣ истифодаи хуб мекунанд. дар радифи шаҳр баробар вазни бо тамоми таҷҳизоту худохоҳ таъмин карда мешавад. аз сардухтур то фароши ин даргоҳи тандурустӣ ба масал аз шодӣ дар курта намегунҷиданд. охир ободкорӣ ба мардум рӯҳия ва нерӯи тоза мебахшад. در همین جا کار کرده ایستادیم. ما برای خلق و وطنمون از ته دل خدمت میکنیم، برای همون که بیمارخانه‌مون ریمون شود،
ما به فایده در این بیمارخانه ما تا 6 قشلاق اومده خواب میکنند. سردختر ما سردختر بمانه سردختر زور 25 سال است که کار میکنن، همه ما با دستگیری میکنن. سردختر ما آدم کلان سال میفهمیدگی برای همون ماها به سرداری همون کس اومده خدمت کرده ایستادیم. ما برای خلق وطن خدا ما خدمت میکنیم. زنده باش ای وطن تاجیکستان آزاد ما برای تاجیکستان خدا ما از تحت دل خدمت میکنیم. تاجیکستان با پیش. با اقرار مردم دهه درغ همدیها اشون سید مراد دولتوف یک صاحبکاری وطن دوست، آبادکار، غمخواری مردم است. او زاده دهه درغ بوده، بحر آبادی زادبومش همواره شانه به شانه ساکنان این مناطق مانده کمر بسته است. ما از نام تمام مردم دیار، از نام شخصا خودم، از نام تمام رهبریت ما با این حاجی میرشریف و سید مراد دولتوف و همه کارمندانشون اظهار منتداری میکنیم به خاطر آنکه همه راه ما را آباد کرده ایستادند. خدا خواهد ما امید داریم که این را با یک سطح بلند ساخته میشود و سالهای طولانی با همین مردم دیار ما خدمت میرساند. خونستن مردم ما که خودشون نشون تن پیش همین صاحبکارا و خودشون معرفی کنن که ما همین خیلی هنر داریم، همین خیلی دستگیری کردن میتونیم. تشبس‌ها و لایحه‌های بزرگ این مرد سخاوتپیشه سید مراد دولتوف بهر بهبودی روزگار مردم، آسایشتگی ساکنان این منطقه دوردستی کوهستان و فراهم آوردن شرایط مساعد زیست و زندگی معنیداد گردیده دست خیر و عملهای شایسته و بایسته تحسین او را اهل نظر در دل می‌پرورند. به ویژه دل مردم از تعمیر راه‌ها مسرورتر گشته است. این عملها در سینه آنها امید بیشتری ثمر کاشته است. همین زوادهای کهنه خاصیت دارن که همین بیتوم استحصال خود تاجیکستان کارکرد میکنن. زوادهای حاضرنگی نفت فقط بیتوم های خارجی قطع بیتوم های وقتی کار میکنن، با این بیتوم کارکرد نمیکنن. از همین نقطه نظر از بس که در پینجکن زواد کهنه عمل میکند و کار میکند تا حاضر قسمای احتیاطیش نقض هستند، ما تصمیم گرفتیم که بیتوم آورده به همین دیوی پینجکن سپاریم و از وی محصولات تنیار گرم یعنی اسفالت گرم گیریم. ما اسفالت گرم از همین زواد گرفتیم. من همین زیاده از 2 کیلومتر راه اسفالت پوش کردیم. اعتماد مردم، سرجمی اهل دهه در کارهای بنیادی، تعمیرگری، یکدلی اهل روستای درغ، صداقت نسل جوان به سرپرست این همه سازندگی ها، نگرانی بزرگسالان محل از رفتار جوانان. این و چند مسائل دیگر موجود است که خردمندانشان را به اندیشه برده است. اما همه اشان با چینک توازن همدیگر فهمی برطرف خواهند شد. نکته های بالاذکر در این همایش مشورتی درج یافتند و اندک اندک پیاده کرده می شوند. من خواهش میکنم هر بیگه حاضر چندین نفر دیگه که استودو نیست، هر بیگه باید که ما یک بار جمع شویم کمبودی نرسومات اصلاح کنیم در یک جایی. اینه یگان کس دیگه اومده نمیکنه. برای این خاطر من ببینید سیمرو داره اکیم کجا استفاده نمیکنه. من با استاد بینم همون چیکار کردن، چه خیلی کار رفته یعنی شده است یا نشده است. امروز ببینید من راه ما شده است. من ببینید کارخانه بالا من این نزول خورنج کار ناز رفته است. خیلی من بیمارخانه بود. من کارخانه جلال‌الدین ناز. این نیرو از محبت و ذوق دیگران است. اگر 5 انگشتی در تاجیکستان حاضر با تجربه دوستان برادران ترکمن امروز با من 60 جای کاری زنها خواهرای همین ده کار و فعالیت میکنند، پورا مهنتی دستشان صادرات میشد به خارج کشور و در آشیانه دوم کارخانه کارکرد و بسته‌بندی همین گیاهای شفابخش و میوه هایی که در همین
минтақа мешавад. Мана бинед ки инам пурра содирот мешавад ба Амрико, Аврупо. болотар гуфтем ки аз иқдомҳои шоиставу боистаи тоҷири тавонои тоҷик марди ватандӯст Саидмурод Давлатов дигар тоифа соҳибкорон низ баҳра бардоштанд. оре баҳраи эшон дар радифи бунёдкориҳои ӯ ба шумули таъмири роҳ, бунёди коргоҳи хушкмева, тармими беморхонаву дабистон ва ҳоказо қомадафрохтани парчами миллӣ дар майдони шукӯҳманде будааст ки хайрхоҳони дигари диҳаи дарғ бо муҳаббати беинтиҳо ба меҳан дар майдоне парчам афрохтанд. оре парчами баландқомат. ин шодиро мардуми ин манотиқ миёни ҳам бо сарфарозӣ қисмат карданд. ин аст шодии онҳо. дуруст ҳиссиёт ғайр аз гирья мебиёяд одам, ҳамон ҳиссиёт ҳамин хел касе ки нағз дарк мекунад, ҳамон ватану ватандорию миллату халқаша дӯст дорад, вай ҳамон таъссуротҳои дирӯзангие ки дар ин ҷо шуд ин хел бо роҳбарии раиси вилоят омадану вазири маориф омадану дигарҳо омадан барои ҳамин ҷашни кушодашавии объектҳои дарғ омадан. ростӣ ман худам шахсе ҳастам ки дарам гирьяам мебиёд. ҳамин аз ин гирьяи шодӣ ҳаст, гирьяи хурсандӣ ҳаст. ҳамин обҳои чашм омадан ки қадар мардум барои ҳам дидани ҳамин ҷашнвораҳои мою, ҳам барои табрики мою, ҳам барои як дастгирии мо омадан, ҳам аз сатҳи республика, аз сатҳи вилоятӣ омадан. рости ҳамин хел як так международная организация бачаҳо меёфтад ба иқрори Саидмурод Давлатов агарчи кор мушкил аст, аммо дилгармии инсон аз инсон аст. нерӯ аз муҳаббату завқи дигарон аст. агар 5 ангушт як мушт шавад, зурии мушт дар пушт хоҳад шуд. Давлатов дар оғози ин роҳ бо мардум машварат кард. онҳоро аз амалу нияти некаш огоҳ сохт ва дар ҳамбастагӣ бо мардум ин ҳамаро кард. ин халқ кард. халқ ҳамин хел тавоно аст ки аввал худо баъд халқ ё ки халқу худо мегӯянд. ҳардушон ба фикрам ки мумкин ки ҳама бузургтарин худованд аст, не ки бо дуюм тавонотарин халқ аст. қуввати мо чӣ буд ки бо хабар мо ба ҳамин хел одам буд, ҳамин Саидмурод Давлатов ки гуфтем ба ногоҳе ки ҳамин ягон чӣ ба дармонем, ҳамин одам мегӯям ки акун бо нигаҳ кунед, акун мо мувофиқи вай хутомо. бо ҳар год ки медидем ки ин одам бо як мост инҷа ба савират мекарданд, бо як асфальт мерехтанд ё як ҷо ба мечаспиданд, бо ҳамун дучанд ҳамун шараҳи ман меомад ки бояд манам ҳамин хел ҳаракат кунам. дар дунё сарватмандон кам нестанд, аммо шумораи онҳо ба андозаи миёнаҳолон нест. онҳое ки зиндагии миёна доранд шояд баробари нодорон набошанд, аз онҳо бештар бошанд. аммо ба қавли Саидмурод Давлатов ҳаёти ҳар инсон вақте рангу бӯи дигар, маъниву мазмуни дуруст мегирад ки ӯ худро ба хидмати мардум расонад ва дар ҳаққи мардум некӯӣ анҷом бидиҳад, вагарна мақсуди мо аз зистан беранг хоҳад буд. мана бисёрҳо мегӯянд ки чӣ ба шумо инқадар маблағатон оварда дар кӯҳистон ҳамчун донар сарф мекунед, ина шумо гардонда гирифтан наметавонед. барои ҳар одам ҳар чӣ арзиш дорад. мисол баъзе одамо пулёбад туй мекунад, баъзе одамо пулёбад хона мехарад, худаш ё чӣ мекунад. неки ман вақте ки як хизмати халқама мекунам ё ки як ободо мекунам, ман гум мекунам ки ҳаёти ман мазмун пайдо мекунад. ҳамин ободонии деҳа ташаббуси мана ҳамин соҳибкороқати ҳамин деҳаи мо дар муддати 5 моҳ бинед куллан тағйир ёфт. он чизе ки 5 моҳ пеш аз ин агар шумо омада ин ҷо медидед, агар каса ақлаш бовар намекунад ки ин мардума дасту дили гармишу
нисбат ба ҳамин соҳибкорои мо меҳру оқибати зиёд доштанашон буд ки дастаҷаъмона ҳамин ободия карданд. хусусан мана ҳамин Саидмурод Давлатов ҳамин ҷоҳое ки мебинед ки мана ҳозир ин завод сохтиян ин кас, агар хато накунам муҳоботам нашад чи хеле ки ваёи манзараҳои Афғонистони хонаи дарошона мебинед, ҳамон манзараа дошт ҳамин ҷои маҳалле ки мана ҳамин Саидмурод Давлатов завод сохтам. Саидмурод Давлатов як инсони раҳмдил, меҳрубон, хоксор ва самимист. Ба иқрори худаш, агар мо ассалому алайкум бори дигар. Ман гумон мекунам ки шумо камтар як тасаввур пайдо кардед. вақте ки шумо чашматон қатӣ мебинед, камтар тасаввур пайдо кардан метавонед. Пештартар агар ки ман мегуфтам, акун фақат нишон медиҳем чӣ хел мо ин кора карда истодем. Ман мехоҳам ки шумо нишон диҳам чӣ хел мо ин кора кардем. Чӣ шуд сабаб, аввал аз чӣ сар кардем, чӣ ёрдам кард. Ина мо мардуми деҳа ҳамакаса шуда карданд. барое ки шумо ина мана фаҳмед, нуқтаи А, нуқтаи Б дидан дар кор. Чӣ хел буд, чӣ хел шуд. қадам ба қадам ман гуфта мерам, барое ки успед кунем ману шумо. Мондагии ин филма шумо метавонед ки вай ба даромада бинедон. Интернет ба ютуб ба бо мондагиша даромада бинед. Па пуррагиш ютуб ҳаст, деҳаи мо чӣ хел дигар шуд гуфта бо даромада диднатон дар кор. хуб, қадамҳои мо барои ободонии деҳаи Дарғ чӣ хел мо аввал ният кардем. Якум коре ки мо кардем чӣ буд? Якум коре ки кардем чӣ буд? Дуюм коре ки чӣ кардем? Мана ин кино мондагиша даромада бинетон, давомаш дар ҳамин чӣ ҳаст, каркот қати сурат гиред, сураташа ба вақти холигитон ба пуррагӣ бинед. Мо камтар як кам кӯтоҳ ҷоша мондем ки шумо камак як тасаввур пайдо кунед ки ҳамин коро мешад. Мо уже идея нақл карда истодаги нест, шумо мо уже кори кардагимо нақл карда истодем. Чӣ хел натиҷаот дод, ҳамуна нишон дода истем. Барои ҳамун ин QR-кода шумо расмаша гиред, худатон ба дошта истед, ин шумо баъдтар вақти холигитон тамошо кунед. Якум коре ки мо кардем, мо аввал одамо даъват кардем, бачаҳо барои ҳамин як геймплан карда, дрон қатӣ рафта тамоми қишлоқи сиёнка кардану ҷоҳош аз куҷо то куҷо, ҳамон территорияҳо, масоҳаташ чӣ қа ҳаст, роҳ, дай роҳ, ҳамаша дрон қатӣ сиёнка карда, мо аввал геймплан кардем. Ман ҳамин хел карда мо буроварда нишон додем ва чанд қадар ҷо мегирад, чанд қа асфалт кардан дар кор, куҷоҳо ба чӣ кор чӣ шинондан дар кор, обшем куҷоҳо чӣ қа баландӣ пастӣ дорад, чӣ хел дигаргунӣ кардан дар кор. Проблемаи ноҳияи мо чи? Ҳамин қишлоқи мо як проблемаи калонаш ҳамин буд ки ҳар сари 7 сол ё 10 сол сел мебиёд. Ҳамин лаблаби об чанд хонае ки бошад зада мебарад. ё пури сел мешад, ё мебарад, ё пури сел мекунад. Ҳамин чанд сол, дар ҳамин синну соли ман 3 бор ё 4 бор ҳамин хел шудагӣ аст. Барои мо тамоми ҳамин дайроа ба пуррагӣ дига кардем. Ба пуррагӣ ҳамин самти дайроа ба пуррагӣ дига кардем. Мо маҳкам карда, соҳилрезӣ карда, маҳкам кардем, кӯпрукоша сохта тамоман дига кардем ки دیگه همین چی نشد. راه‌ها اسفالت کردگی ما، راه‌های چی. اول همین گیم پلن ما برده کردم و خلق به نشون دادم. خلق به نشون دادم گفتم که من همین اكون توچ همین خیلی ممکن نشد. نه که وقتی که من کار سر میکنید اوج معلومه. گفتم که من همین خیلی نقشه دارم ما. نه که وقتی که ما کار سر کردیم شما در پهلوی ما استید. وقتی که ما این چیز نشون دادیم، یک چند تا صاحب کار من جمع کردم، یک چند تا صاحب کار قطعی مصلحت کردیم، بعد رئیس محله قطعی مصلحت کردیم، رئیس هم مواشون قطعی. انا کدوم صاحب کار چی جایی که آباده کردنی بود، همش ما نقشه به در آورده نشون دادیم که من همین خیلی دیگرگونی ها کردنی هستیم. که من یک کس این کارو میکنه، یک کس وای کارو میکنه، یک کس با یک کار دیگه میکنه، نشون دادن گرفتیم. من این مکتب میکنه، من این توی خونه میشد، من اینجا بلیسه میشد، من اینجا زواد میشد، من این راه، من این همین نشون دادیم. وقتی که اول من برده مردم در مسجد جمع کرده، در مسجد همین اکرام نشون دادیم خلق. با اول خلق خیلی از کم بار دیدگی نیست، باور نمیکنند. اول گفتن که این خراجات به حد بسیار ممکن نشد، این عقیده، این نقشه فقط خیلی صورت اساس. مردم چی میگن؟ فقط صورت است. نه که وقتی که کار سر کردیم تمام مردم اومده در پهلوی ما استاد، همین مردم اومد در پیش ما استاد. یکم کاری که کردیم همین بود. پیشنهاد لایحه کردیم، تمام مردم نشون دادیم، با 2 بار 3 بار خلق جمع کرده فهموندیم. در من این جمع اومد بعد از اون که اول مردم فهموندیم،
дуюм бор дар зали мактаби деҳа ҷамъ кардем мардума уже фаъолият ҷамъ кардем бо нишон додем ҳамин проект нишон дода фаҳмондему ҳар як корбария сар кардем вақте ки корбария сар шуд инҷе бо раиси ноҳиям омадаги будан ман миннатдор авай кас ҳама каса шуда ана бас сони кора сар кардем як чизи асосие ки мо кардем ин чӣ буд ин сайт сохтем мо сайт сохтем ки аз тамоми гӯшаи канори дунё мардумие ки ҳамин қишлоқ буромадагӣ ҳастанд дар омада бинанд ки рафте кор чӣ хел рафта истодааст ман ҳамин хел сайт сохтему дар ҳамин сайт ҳамин чиза мо даровардем ман ҳамин сайт ба ҳамин чизе ки вақте ки мо даровардем одама гуҷое бошад даромада дида метавонад шумо мо замин QR-код қати баъд сурат гирифту вақте холе гирифтум даромада ин сайта бинед мо ҳамин сайт ба даровардем таърихи деҳая тамоми одамое ки чӣ кор кардааст ҳамин мана ин проектҳоа даровардем аввал проектҳо даровардем ки одам дарод сразу бинад кадом проектҳо шуда истодааст баъд таърихи деҳа даровардем баъд даровардем ҳамонҷиба тамоми ҳамин коре ки шуд нақша дорем ки кунем шуда истодааст баъд ҳар рӯз ҳамин сайт пур шудан мегирифт сурату чизу ва дигар чизҳо бо як чизи асосие ки дар ҳамин сайт буд ин чия мо номи тамоми ҳамин одамое ки ҳамин қишлоқи мо буромадагӣ ҳастанд як қисмаш душанбе зиндагӣ мекунад як қисмаш хужанд зиндагӣ мекунад як қисмаш зафоробод зиндагӣ мекунад як қисмаш мумкин Америка баъст як қисми ҳамин бачаҳо чӣ ҳастанд муҳоҷир ҳастанд дар Москва дар дигар ҷоҳои ҳар куҷо кор мекунанд ҳамаҳамона навистем номашамо чӣ кор карда истодаасту чӣ вазифа дорад баъд гуфтем ки касе ки чизе метавонад ёрдам кунад касе ки чизе мехоҳад чӣ баки як қисми объектҳоа ман мекардам як қисмаша бо дигар соҳибкоро мекарданд не ки бо як қисми дигар чизҳо буд ки воя кардан дар кор мисол байни мо як ҷои ҳамин селрав дорем сой мегӯемаш он ҷоҳо буд дигар чиҳо бисёр буд ҳамин мардуми мо вақте ки мо кора сар кардем мо гуфтем ки касе ки чизе метавонад агар ки ту ҳамин қати мо як сум сармоягузорӣ карда имкон надошта бошӣ ҳеҷ гап не просто омада шанбегӣ барин омада ёрдам кун ҳамин мардуми мо 5 моҳ 6 моҳ қариб ки ҳама хуҷагиҳо одамо омада кор кард аз тамонҷо ман ҳамин сайта сохтагӣ мо ин мардума мо ина чӣ гум мо ина мегӯям визуализатсия вақте ки мо ина сохтем вақте ки мардум дид ҳамаш таваҷҷӯҳаш тамоман дигар шуд коркунӣ аз сар кард ана кадомаш куҷо ба чӣ кадомаш чӣ қад дида 300 сумам 100 сумам 1000 сумам касеш мо гуфтем як хиштам биёри муниям ки ҳиссагузорӣ кун мардум ҳамин хел қатъи муқаббати мо ба истода кардан аз сар кард мана нигоҳ кунед кадомаш чӣ кора ҳаст кадомаш куҷо кор мекунад вақте ки ина мебинад одамо ки фалон кас кор кардааст фалон кас дастгирӣ кард он кас ҳиссагузорӣ кардааст шармаш мебиёд ҳама кардагӣ ку инам кардан аз сар мекунад хай ба 300 суми ва ягон кор кардан намешавад ҳама ин пулое ки ҳамин бачаҳо ҷамъ карда буданд мо додем мардумба ки мардум дигар мисол ҳаст хароҷотое ки дар он ҷо хароҷотҳои меҳмоно мебиёнд дигар хароҷоташ беҳад бисёр аст рост дигар ҳамоно ба истифода бурданд баъд ҳамин ба мо мардум ба ҳисоб китобаша мо навистем ҳар як проекта куҷо чӣ кор карда истоданд кадом маблағ гузориша куҷо омадан аст ки расход карданд ки роҳбари проекта ки чӯ вақте ки аз тамоми дунё любой одам даромада ина дидан метавонад ин мардума бедор мекунад мардум бедор шуд қабати мо ба омад истод кардан аз сар кардан ҳамин қа хурсандиҳо шуд ҳамин хел мо ҳамин деҳая дар 5 моҳ тамоман куллан дига кардем ина ма якта кардагӣ не ина тамом мардум кард ин ободии диёр аст ин ободии ватан аст анакун шумо мумкин ки мана гӯед ки устод шумо пул доштед кардан тоистед агар одам ба пул набошад чӣ кор кардан мешавад медонед як чизаш аҷоибеш чӣ буд агар ки дар ҳамин деҳаи мо шумо мерафтед дар ҳамин қишлоқи мо агар мехостед ки чой кунам ҳамин устоҳоба 130 чанда усто буд аз беруна рафтагӣ дар қишлоқи мо 130 чанда беруна рафтагӣ бо дарони худи мардум дигар ва чибаки якбора параллелна якчанд объект ба кор буд анакун бо мардуми худи дарони деҳа кор мекарданд инам як 50 кас 70 кас гӯед таги 200 та коргар анакун нигоҳ таги 200 та коргар кор мекард ҳар рӯз 5 моҳ ҳар рӯз акун нигоҳ кунед агар ки шумо мерафтед мегуфтед ки ман мехоҳам ки ҳамин мардум ба чой кунам ё обед карда тиям очурат намерасид шогирдҳои ман аз ноҳияи восе ман ҳамин кабир ино рафтанд қишлоқи ман аз сайдакбар ино аз панҷикин рафтанд дар ҳамин қишлоқи мо ҳамино вақт раванд гуфтанд ки ҳамон мардум ба чой кунем ага рӯи хатта бинанга 2 ҳафта 3 ҳафта ҷо нест аз тамоми ҳамин мардуми деҳа аз шаҳрам рафтану чой кардан мардум аз дигар ҷоҳо аз баъз бачаҳо аз Англия Америка Германия пул роӣ кардан ки номи во чой кардатиан ҳамон устоҳо ба ман чӣ гуфтан ҳастам вақте ки шумо ватана ҳис мекунеду ободкория сар мекунед қабаттон ба дигарам омада истода
ободӣ мекунанд. Ҳамин мардум кард. Ман ягона чӣ будам, ҳамон одаме будам ки ҳамин идея порядка карда пешниҳод кардан тоистам. Ягона кори ман ҳамақа буд, не ки аввал ман худам сармоягузорӣ карда сар кардам. Шумо агар нигоҳ кунед, бана ҳамин мактабе бинин хел буд. Мактаб якта аз соҳибкоромо кардан. Ана дару трези ҳамин мактаба ҳамин ваё муҳоҷиромо гирифта додан. Ҳамоное ки Москва мардикорӣ мекунанд ко, ана муҳоҷиро гирифта додан ҳамин дару трези мактаба. Ана ваяша бошад якта муаллима, якта зани як муаллима, якта пештар ҳамин мактаб ба номи ҳамон каса ва як кас гузаштан директори ҳамин мактаб будан. Занашон пул ҷамъ карда буданд ки ҳаҷ медам дига кор мекунам. Ҳамин мактабба ёрдам кардан, ҳамин мактаба ремонт кардан амоно. Ман ҳамин хел шуд. Дидед чӣ хел буд, чӣ хел шуд. Ин як ҷои мисол кӯҳна ман ҳамин хел обод шуд. Дар он ин мактаб боз медаре ҳавасту мебод дар як қишлоқи дурдаст. Ман хеле хурсандам ки ҳамин имрӯз ба ҳамин хел имкониятҳо пайдо шудааст ки халқ як дар паҳлӯи якдигар истода ин корро карда истодааст. Ана соне беморхона бинед. Беморхона ман кардам бо ёрдами худованд. Хай командамо баракобанд, ҳама бачаҳо рафта қабатан ба истода кардан. Ман ҳамин беморхона ман ҳамин хел як вайронии шалақӣ вай буд. Инсолҳои намедонам 60 кардагӣ бошанд ё 70 кардагӣ бошанд ин беморхона. Дар ҳамин беморхонаи мо таги агар хато накунам ё 10 қишлоқ ё 12 қишлоқ мебиёяд. Якчанд қишлоқҳои наздики Мачои кӯҳӣ мебиёнд мо ба. Якчанд қишлоқҳои гирди ахирон қишлоқҳои ноҳияи айни 5-та 6-та қишлоқаш мо мебиёд. Дар, Вешаб, Шамтуш, Утоғар, мана ин тараф Обурдан, ба ин дига қишлоқҳо. Ҳама ҳамино мебиём мо ба. Ин боло таки 8-та меёд, 10-та, мумкин 12-та қишлоқ одам мебиёд. шумо тасаввур кунед. Ин ман ҳамин ба лисея мо гирифта хеле обод кардем, худо ба шукр. Ин ба лисеяи шахсӣ нест, ба лисеяи давлатӣ бепул карда додем барои халқ. Халқ истифода барад. Фикронаи ман чӣ хел ай? Фикронаи ман ҳамин хел аст ки шумо сарфи назар шумо ки ҳастед, шумо соҳибкор ҳастед ё ки коргари давлат ҳастед, шумо касе набошед, шумо мо як ватан дорем, як тақдир дорем. Мо як ватан дорем, як тақдир дорем. шумо наметонед гуфтан ки ман тақдири ман дига мешавад ин ватан ба вақте ки мисол ягон кризис биёд ё ки ягон буҳрон биёд ё ягон дигаргунаи сиёсӣ биёд ё ягон чи. Ин гапо нест. Просто ману шумо бояд фаҳмем ки шумо одамо чӣ фикронаи хоми мардум дар чӣ баъзе вақт ки гумон мекунанд ки ин вазифаи ман нест, ин вазифаи давлат аст ё ин вазифаи як каси дига аст, як каси дига аст. Не, ин вазифаи ҳамаи ману шумо ҳаст. сарфи назар шумо чӣ кор мекунед. ҳамин кора барои пул кардан дар кор нест. ҳамин кора фақат барои даромад кардан дар кор нест. Даромадам шавад мекунам, даромад нашавад намекунам. Не, ин гап нест, ин гап хато аст. Барои даромад бошад ман дар дига давлатҳо бизнесҳои калон дорам, дар дига давлатҳо кор мекунам, худо ба шукр. Не ки вақтам ба ҳиссагузорӣ кардан зарур аст. Ман ҳамин чизҳо бо ёрдами худованд шуд, бо ёрдами халқ шуд. Ҳамин чизҳо мана халқ истифода бурда истодааст. Ман хеле хурсандам ҳамин чи. Ман барои чиза нишон додам. Ман нишон доданам ки чӣ хел мо ҳамин кора кардем. баъд сар мекунам, саволҷавоби шумо ба мерем. Саволҷавоби шумо ба мерем. Кор мекунем қатъи ҳамроҳ. Саволҷавоб ман бисёр саволотро мехоҳам ҷавоб диҳам, нишон диҳам. Барои ҳамон пештатар агар мегуфтам ки ман кунед, ҳозир ман нишон медиҳам. чӣ хел мо кардем, чӣ хел шуд. Ана шумо кунед қишлоқтон, деҳатон, шаҳртон обод шад. Шумо ба худатон истифода мебаред. Ягон бегона намебиёд деҳаи шумо ба истифода кунад. Мо ина гуфтагем деҳаи мо, ин программаи рушди деҳаи мо. Истифода кунед, тамоми деҳаи ноҳияҳо пеш равад. Тамомаш пеш равад. хоб, не ки ин мазмуне надорад ки шумо худатон қарз бафтед, қарздор шед, не ки раведу ин кора кунед. Не. шумо бояд ки аввал худатонро таъмин кардана ёд гиред, сони баъд барои ватантон кардана ёд гиред, баъд дига барои инсоният кардана ёд гиред. Ин ҳамин хела. ман ҳамин ҷоҳои вайрона, мо ҳамин хел ҷоҳои обод кардан тоистем. ҳамин бо ёрдами худованд, ба ёрдами халқ. ин кора як кас кардан наметавонад. ман мехостам ки анамин ақидае ки дар сари ман ҳаст, дар сари шумо ҷо шад. точки сари ман ба ҳаст, дар сари шумо ҷо шад. хоб, нигоҳ кунед ям. ман ин вайрона бинед. ҳамин хел ҷоҳои вайрона обод шуд. ҳамин ҷоҳои вайрона обод шуд. хоб, ман ҳамин нигоҳ кунед, баъзи бачаҳомо муҳоҷиранд дар Россия, омада искоҳҳо кардан. ва дидан ки дигаро омада искоҳ. Як дута бачаҳо аз Германия ва омада дар пеши мактаб амгӯ асохт, беседкоҳа сохтанд. якти дига соҳибкорам аз Душанбе рафтану тамоми столбаҳоя задан. Столбаҳои вай мо ба қишлоқи мо полни столба дорад, ранги шаҳр аст. Бо ҳамаш солнечный батарея қатъи ҳастанд.
ин нақс кохе бо мана мактаби ҳамсоҳо мош кардан мактаби қабати қишлоқи мо ба қишлоқи каздон ба мактаби беҳтарин кардан ҳамин чӣ вақте ки одам ба сарашуд мешавад ман ҳамин дайро роҳ хуб дар ин бора ман дигар гап зада нестам анакун ман мехоҳам ки дар бораи вай гап занам дар бораи бизнес хуб шумо ки тайёр бошед мана гап мезанем дар бораи бизнесакон неки пеш аз ине ки ин гапа гум нигоҳ кунед мардум чӣ хел шанбегӣ ба мебурад 5 моҳ шабу рӯз шанбегӣ мардум омада кор кардан аз сидқи дил ва чизе ки халқ даст занад ку ҳамаш обод шуда мебуравад ҳамон мегӯям ку файза баракат дар халқ аст ин дар ҳақиқат ҳамин хел аст чизе ки халқ даст занад файзу баракаташ беҳад бисёр ина нигоҳ кунед зану мард дидед мардҳо яктарафи кора бурда истодан занҳоям ҳама яктарафи кора бурда истоданд ягон кас яктарафа намеистад ягон инсон ман бовар кунед якум бор вақте ки амина сёнка карда партофтан сайт ба дидам худам шишта опой дидам буромад ки ҳамин мард чива ки баъзе одамо калонсоланд баъзе одамо манам калонам бо омада ҳамонҷ ба болои ҳама объектҳо ба як кор карда даст зада меҳнат карда истоданд оби дидан мерезад бовар кунед ана ин ҳамин хел хубе аст ки ман чизе гуфтанӣ будам баъд аз оне ки мо ин кора кардем чӣ хушбахтӣ аст хушбахтӣ ин ки хушбахтӣ ин аст ки баъд аз оне ки мана ин уже як сол пасаш соли 23 ма ин кора кардем соли 24 ба мардум уже бе ман нестам худоҳошон уже ташкил карда истоданд мана наҳолсозӣ наҳолшинонӣ то аст наҳолшинонӣ тамоми гӯшаи канори деҳа баю боло баю кӯҳо баю ҳозир карда истанд 24 сол худоҳошон беман кардан беман ман ягон дахолат накардем ягон чи иштирок накардем як чи ҳиссагузорӣ кардам камакак тамом худоҳошон кардан ана бо ҳозир уже тамоми ваёба шуда истодааст бо ҳозир нақша то 2030 сола нақша дорад қишлоқи мо ҳамин қишлоқба то 2030 бисёр дигаргуниҳо мешавад як посёлкаи зебо шуда мебуравад бо 5-6 ин чиза ман карда истодам дигараш бо халқ карда истодам худи ҳамин студентое ки тамом карда рафтанам мактаб ино карда истодам ҳама карда истода ин як қисми ҳамин ман хабар надорам худоҳошон карда бачаҳои ҷавон омада ман ба нишон додан гуфтан устод шумо бинед нақшаҳои мо ман ҳамин хел нақшаҳо дорем ҳамин кора кардан мешава не хуб ҳамина шумо тамошо кунед мондаги ин филма барое ки шумо фаҳмед барои худатон як вай гиред як илҳом гиред барои шумо як намуна шад одам ба одам лозимай одам бе одам кардан наметавад одам ба ҳамавақт одам лозимай вақте ки одам одама дид ҳавас мекунад ки ман ҳамин кора кунам ҳавас мекунад ки ман хуб шам ҳавас мекунад ки манам некӣ кунам дар ин дунё хуб анаку ман дута чизе гуфтанем ман ҳамин саҳаре ҳамин пагоҳи рӯзе якта статистики дунёя дидам статистика дар дунё чат gpt банавистам гуфт ки 8.1 гуфт значит 8 миллиарду зиёда 100 миллион одам будааст дар дунё 8 миллиарду 8.1 дод миллиард одам ва ман навистам ки ҳамин қадар ҳамин шумораи наслини 8.1 миллиард бошад то есть 8 миллиарду 100 чанд миллион одам чанд фоизи ҳамин мардуми еврей ташкил мекунад медонед чанд фоиз 0.2 1 фоизам не 0.2 аз тамоми мардуми олами дунё шумораи еврейҳо аст ва ман навистам ки ҳамино чанд фоизи ҳамин миллиардерои дунё еврей ҳастанд 15% дод 15% миллиардерои дунё дар журнали Forbes аз еврей ҳастанд ва ман навистам ки чанд нобелевский лауреат ҳаст аз еврей 22% дод шумо мана мефаҳмед 0.2 1% нестанд неки 0.2 шумо мефаҳмед ин аз тамоми шумораи олами одамои дунё нигоҳ кунед 22% нобелевский лауреат 15% миллиардер таги 5-9% дод миллионер шумо тасаввур пайдо кунед ман чӣ ба ин гапа гуфтанам ба сабаби чӣ ба сабаби системни обучение ин чӣ гуфта гап ҳамин системна меомӯзанд як дуюм ки ин тарихан ҳамин илмомӯхтан ино ба як вай шуда мондагӣ ҳунар омӯхтан ҳунара аз калон хурд ба гурзондан устозӣ кардан тарбият кардан ҳамин хел вай ба мондагӣ вай шуда гузашта мерос қатъи гузашта истода ана
мо чизе мо намегӯем ки шумо як каса нағз мебинед ганда мебинед бо ин хел фикро накунед нозе шумо бояд ки просто факта қабул кунеду ману шумо бояд омӯзем ҳамин факта қабул донему як чиза омӯзем ҳаракат кунем ки ин чиз ману шумо ба ёрдам кунад нигоҳ кунед як чизи асосие ки ҳамино кардагӣ ин чи як чизи асосие ина мо мегӯем пут ин пут чӣ гуфте роҳ кушодан тамоми ҷавоное ки лаёқатманд ҳаст роҳ кушодан барои тамоми ҷавоное ки ақлу фаросат дорад фаҳмиш дорад ва тарбият кардан мана мисол агар ки якта ҷавоне ки имрӯз лаёқат дорад дигар одаме ки уже мускул 50 сол дорад ё 60 сол дорад вай уже як таҷрибаи корӣ дорад вай уже камутум маблағ дорад роҳа медонад роҳнишонтоӣ кардан як чизи асосие ки ҳамино мерос додагӣ ана ҳамин чизе карда истодиан ин чӣ натиҷаи калон дод беҳтарин натиҷа дод барои ҳама қадар ман чӣ гуфтани гап баъзе вақт одамо онон мепурсанд ки чӣ хел кунем ман мегӯм ки якҷоя кор кардана ёд гиред ба муомила шудана ёд гиред а якдигар хафа нашавед кибра паст кунед ин болои худатон ақлатон кор кунед бисёртар илм омӯзед илм ҳамон соҳаи худатон ба мутахассиси дунёӣ шавед мутахассиси бақувват шавед кори дастакӣ накунед кори сиёҳ накунед кори дастакӣ кори сиёҳ шумо ягон вақт муваффақ кардан наметавад фақат кори илмӣ кунед ин чӣ гуфтаи гап ҳунар ёд гиред ҳунар омӯзед шумо пулдор мешед як рӯз як баромадам ман гуфтагӣ ҳастам ки якчандта ҳунаро дар ҷои якум меистанд ҳаст мисол ҳунарое ки дар қисми якум меистад ҳаст ҳунарое ки қисми ду қисми се ҳамин ҳунарое ки дар қисми якум меистад чия якум ҳунаре ки дар ҳамин қисми аввал меистад муносибат сохтанае шумо агар муносибат сохтан тоед шумо ҳамин характератон ҳамин хислататон ҳам ёрдам мекунад ки ҳам партнёра ёбед ҳам ёрдам мекунад ки оила созед ҳам ёрдам мекунад ки бизнес созед команда созед ҳам ёрдам мекунад ки инвестор ёбед ҳам ёрдам мекунад ки дигар мардум хатти муносибат кард ёру рафиқ ёбед тавоно шавед ягона ҳунари асосие ки одам ба зарур аст ба муносибат буданай ба муносибат бошед ин якум дуюм ҳунаре ки ҷои асоси мегирад ҳамин як пула ду пул кардан як сума ду сум кардан $100 $200 кардан ҳунари пулатона афзун кардана ёд гирифтан дакор чиба агар шумо ҳунари пула афзун кардана ёд гирифта бошед шумо технологияи навтарина мехаред шумо мушкилатона осон мекунед вақтона эконом мекунад ин чи пули коркардагитона ҳава управлят карда зиёд кардан метавонед агар шумо ҳамин $1000 $2000 кардана ёд гирифтед шумо як гала имконатҳои хуби зиндагӣ пешатон кушода мешавад ин ҳунарое ҳаст ки дар ҷои аввал меистад фаҳмидед мумкин ки баъзе одамо шумо багӯед ки ту ино гапа аст вай пул ҳичи хай мана нигоҳ кун одами пулдор чӣ хел зиндагӣ дорад одами бепул чӣ хел зиндагӣ дорад мана нигоҳ кун ин ягон фақат ин ба нигоҳе нагӯед ки хай пулдорам мемурад ин хел ин гапи хоманд ҳама мемурад ягон кас намемурад инҷиба ҳама мемурад камбағалам мемурад пулдорам мемурад ҳама мемурад не ки шумо пулдор бошед зиндагитон осонтар мегузарад худатон ба фоидатон мерасад фарзандатон илми бақувват мегирад ман имрӯз бо як чиз дирӯз омӯхта бурмадам тамоми шахсое ки дар дунё компанияҳои бақувваттарин сохтагӣ ҳастанд бисёре ҳамино 70% имконияту шансаш зиёдтар буд нисбати дигарҳо а ҳисоби чӣ а ҳисобе ки падару модараш илми хуб додагӣ мактабҳои беҳтарин ба хонондагӣ ҳамин майкрософтам гиред худи ҳамин Билл Гейтсам Гарвард хондагӣ ҳамту гиред тамоми ҳамин Стэнфорду Гарварду ман ҳамин Фейсбуку ҳамино ҳамин хел беҳтарин мактабҳои дунё хонда бо ҳамаш қиматан беҳад қиматан нигоҳ кунед ҳамин шумо агар талантливи бошед гений одам бошед именно ҳамин мо гениальный мегӯн гениальный ҳамин беҳад талантливам бошед ки агар дар Тоҷикистон ҳастед ё дар Афғонистон ҳастед ё ки дар Силиконовой долине бошед дута разни имконият доред а рӯзи таваллудшудагитон баъзе одамо имконияташ зиёд аст баъзе одамо имконияташ пастай 70% баъзе одамо а рӯзи таваллудшуданаш имконияти вай зиёдтар аст чуба ки мумкин вай барои вай илми маълумоти олӣ бақувват гирифтан ҷаҳонӣ гирифтан вай мумкин вай дастрас аст а як кас дига ба дастрас нест неки
шумо бояд ки тақдира қабул норед. ман худама чӣ хел ҳис мекунам? ман шахсияте ҳастам ки тақдири сангин дорад. тақдири сангин. ман мехел худама мондагӣ чӣ ба ягон чи ҳамто осон дасти ман наомадааст. чизе ки дигаро як рӯз ба ҳамто дасташ ба биёд аз сабаби неки ман ба мумкин ки як сол ба омада бошад. неки ҳар рӯз интихобе ки шумо мекунед, ҳар рӯз вақтатуна шумо куҷо ба сарф мекунед, ҳар рӯз кадом ҳунари худатуна шумо инкишоф метиҳед, ҳар рӯз абболи худо шумо чӣ коро мекунед, ана ҳамин чи шанси шумо ё зиёд мекунад ё кам мекунад барои муваффақ шудан. ҳамин одам 24 соат вақт дорад, як сутка ба як шабона рӯз ба 24 соат вақт доред. шумо кадом соҳа ба ҳамин вақтатуна сарф мекунед, ҳамин вобастагӣ дорад ки шумо ё ки шансатуна зиёд мекунед худатун, ё ки шумо ҳамин имконияту шансатуна ақи партофта кам мекунед. ин интихоби шумо ҳаст. сифати зиндагии шумо интихоби шумо ҳаст. ягон чиз дигар нест. барои ҳамон нигоҳ кунед, мумкин ки агар ки манам Америка ба таваллуд мешудам, мумкин ки манам агар ки дигар ҷо ба, мумкин ки байни ҳамин меҳнатҳои 30 сола кардагӣ мумкин ман 5 сол ба мерасидам. ҳамин натиҷа ба мумкин 5 сол ба мерасидам. мумкин ки 2 сол ба. неки ба шарофати ҳамин тақдири сангин ман ҳамин хел шахсият шудам. ман ягон бор даже дар таги диламам ягон бор даже на фикрам дар таги диламам ягон бор аз тақдирам норозигӣ кардагӣ нестам. ягон бор. ҳазорҳо бо афтидаам ки бошем, ақибам ки рафта бошам, қарз бам афтида бошам, мушкило бам афтида бошам, ман як чиза нағз фаҳмидам ки ҳамин роҳе ки худованд барои ман интихоб кард беҳтарин роҳи ҳаёт аст барои ман. барои ҳамон ба сабаби ба шукронаи ҳамин тақдир ҳамин чизҳоя ман дастрас кардан тоистам. барои ҳамон мумкин ки баъзе шумо аз рӯзи таваллуд шудан имкониятатон зиёд аст, баъзеатон аз рӯи мумкин имконият надоред. неки мазмуне надорад ки ҳамин ба қаноатманд шуда фақат гӯед ки ҳа тақдири ман набудааст, намешавад гуфта шинед. не, ин хел не. аз ҳар рӯза амали шумо ё имкониятотон зиёд мешад, ё имкониятотон кам мешад. ҳамин якташ. ё шумо ҳар рӯза меҳнате ки мекунед имкониятотон зиёд мекунад, ё ки ҳамин меҳнате ки мекунед имкониятотон кам мекунад. ман мехоҳам ки якчанд саволҳои шумо ба ҷавоб диҳам. хуб, раҳмат. неки шумо ҳаракат кунед ки вақте ки савол менависед, ҳамон саволе ки менависед кӯтоҳ бошад, точни бошад. устод дар бораи чорводорӣ наведна ва боғдорӣ ҳам ягон маслиҳат гӯед. дар бораи чорводорӣ кунедон. неки шумо аниқ кунед ки кадом направлениеш ба кор мекунед. ё гӯшти, ё ширӣ. якташа кунед. неки ҳамон якташ ба мутахассис ба қувва шавед. ҳамаша алараш карда напартед. ё гӯштиша қапед, ҳамин гӯштиша хуб карда ҳар сари 4 моҳ 5 моҳ чорводорӣ ҳамин гӯштиша баста ҳаракака гӯшташа неки ва бозорашам доштанатон дар кор. ёд гиред ин чиза. якумин коре ки барои чорводорӣ зарур аст, ин парода. кадом парода мегиред. дуюм ҳамон зоттехник. кадре ки ҳамина профессионал фаҳмад. шумо ба умеди наша ки очам ё додом ҳамин фалон гови алоя мебаст соз аст, манам мебандам соз мешад. ин хел ба мушкилтун мешад. мутахассиса ёбед, ҳавақати кор кунед қатиява зоотехника гиред. сеюм ратсиони бақувват. ратсиона правилно сохта доданаш дар кор ки ҳамон чорводоритон хароҷоти кардагитон ҳамон гов гӯшт гирад. фаҳмидед? анаке ки вай ширӣ ка мекардагӣ бошад, вай тамоман дигар. гӯспанди ёки буз мекардагӣ бошад, вай тамоман дигар. барои ҳама ҳамаш ба мутахассис қати кор кардан дар кор. ягон кора бе мутахассис накунед. агар не кортон хом мешад, даромад намегиред. ин якум. дуюм чизе ки масъалаи боғдорӣ ба ҳам сорт. якумин коре ки боғдорӣ ба беҳазорат, ман аз соли 2009 ҳаст ки боғдорӣ карда истодем. ҳамин корҳои манам нағз нашуданд. боғҳои сепомон нағз шуд.
боғҳои сепо мо дараҷаи олӣ шуд. Ростига мо ба мутахассис шудем. боғҳои писта мо нағз шуда истоди. Писта, бодом ина кардан тоистем. Зардолия мо 16 сол аст карданем, даромади калон мо гирифтан натоистем. 16 сол аст. Чунки чӣ гум мумкин ки ман ҳамин зардолия ё команди хуб сохтан натоистам, ё ки ман унҷо ба мисол чи акои худам ки будан, аком ба гапам нагузашт. Шумо хурд бошед, калон ба гаптун намегузарад ку. мумкин ки ман ҳамина сари вақт контрол накардам ё чӣ нашуд, серкор будам, вақтам намерасад, ман корам беҳад бисёр, ҳамин чӣ ба корам дастам намерасад, ҳамин кора кардам ба ҳамин чӣ ба ман кардан наметавом. хоб мумкин ки ин чӣ шуд. барои ҳамин қадар лекин барои ҳамин қадар агар шумо боғу ин чизо ба кор мекардагӣ бошед, ҳамина меомӯзам гӯед, мо ёд метиҳем, мо дар ҷони диломо қат ёд метиҳем. равед пеши боғҳои ман, равед агрономои ман гӯед нишонтон метиҳам. якумин чизе ки барои боғдоре зарур ин сорт ки ҳамон климатет, иқлими шумо ба турӣ гирад. мисол ҳамин чиз ҳар куҷо ба намешад. ҳамин зардолия ҳазор хуб кунам гӯяда ҳисор ба намешад. ман регар ба рафтагӣ будам, ҳоҷи камол ва шумо боға шумо ангур дараҷаи олиш қатӣ гуфтан ки як 3 гектар меояд, 2 гектар гуфтан зардолу кардам, ҳичи нашу гуфтан, даромад натонистам гуфтан. Не ки 1 гектар ангур аз 40 тонн ҳосил гирифта истоданд, 60 тонн ҳосил гирифтанд аз сорташ, то 90 тонна гуфтан ман ҳосил мегирам. ҳамин баъзе вай ангур гуфтан сорташ. ҳамон ҳоҷи камол гуфтагӣ будам ман ба. барои ҳамин қадар ман ҳамино боғҳои ҳамон одам будам. ман рафтагӣ будам, ино боғҳои ҳамон касан, ман гаштагӣ будам ҳамонҷо, боғҳои ангура гуфта истодам ман. а боғҳои себ ини ман. вана нигоҳ кунед. диде? алакон мо ҳамин ангура 8 бам карда будем, ини мо нағз нашуд. акун фаҳмидем ки ҳамина дига хел кардан, технологияш дига будааст. дига хел кардан дар кор натиҷа мегирӣ, дига хел кунӣ натиҷа мегирӣ. хоб мана шӯҳратҷон пурсидааст ки устод аффирматсия манаин ва ё медитатсия ёрдам мекунад барои муваффақ шудан? Бале, ёрдам мекунад. чӣ ёрдам мекунад? чунки шумо аввал барое ки ҳар як чизе ки ҳаёти шумо пайдо шад, аввал бояд майнаи саратон пайдо шад. барое ки вай майнаи саратон пайдо шад, анамон медитатсия вай шумо аста аста фикраш беместед, аста аста роҳҳоша нишон медиҳаду қабул мекунонад. ҳамин нигоҳи шумо ҳамон қабул, то есть мо ина мегӯем установка, русиба мегӯем, ана ҳамона то ҳамин майнаи саратон қабул накунад, ҳаёттон ба ин чи пайдо шудан наметавад. шумо ҳамон чизҳои мақсад гузошта метавонед ки майнаи саратон қабул дошта бошад. хоб устоз дар бораи ҷавонҳо ягон гапе гӯед. дар бораи ҷавонҳо ҳама кори беҳтарине ки бояд ҷавонҳо кунанд, агар ки ман ҳозир ҳамин 18 сола бошам ё 15 сола, якум коре ки мекунам якта устоз меёбам. ҳамин бепир марафт ки дар бемонӣ, гарчанд ки Искандари замонӣ. нигоҳ кунед, ҳамин суханои бузургои мо, бузургои ҳамин форс, бузургои тоҷик, ино беҳад мазмунаш чуқур. ино фақат мефаҳмад одам аз 40-50 гузарад ё 6 ма мазмунаша чуқур намефаҳмад. мана мисол ё ки устоз рудага гуфтаган, ҳеҷ кас аз пеши худ чизе нашуд, ҳеҷ оҳан ханҷари тезе нашуд. ина нигоҳ кунед, ҳамин чизҳо классикои мо 1000 сол пеш гуфтагӣ. якумин чизе ки ҳамин ҷавоно бояд ёд гирад, кибраша сал паст карда, ҳамин одаме дид як одаме ки ҳунар дорад, ҳавай омӯзад, устоз ёбад, ҳамон соҳаи худаш ба. духтур мешудани бошӣ, устоз ёб духтуре ёдат диҳад, муаллим мешудани бошӣ ҳамин, инженер мешудани бошӣ ҳамин. кадом китобиҳоатонро барои шурӯъ кардани бизнес тавсия медиҳед? кадом китобҳома? аввал аз китоби вай сар кунед. китобҳо аз кадом китоб сар кунед? аз китоби тарзи фикронаи мардуми сарватманду камбағал, айн сар кардан дар кор. вай китоб шумо ба бисёр фикронатона дига мекунад. ба китоби ман ва пула саришта кардана ёдтон метиҳад. ба китоби роҳҳои миллионер шудан дар Тоҷикистон аст, китоби беҳтарини ман аст. шумо тасаввур мекунед, анамин китоба Россия ё дигар ҷо ба Қазоқистон ба мардуми тоҷикини бегонаам харида аз Тоҷикистон бурда истодиянд. Грозный бурда хунда истодиянд. Мақачкала Догистон бурда хунда истодиянд. роҳҳои миллионер шудан дар Тоҷикистон. шумо тасаввур мекунед?
вай ҳам русиш аст, ҳам тоҷик аст, ҳам китоб. Русиш ҳамонро бурда хунда истодиянд. вай хунед, албатта хунед. Баъд китоби вай ёфта хунед. Ман ҳамин китоби охирони ман аст, китоби охирони ман лифт ведущики миллиард. Вай тоҷикиш ҳоз не, руси ба аст вай. Вай ёфта обязательно хунедон. Баъд агар ки хоҳед ки шахсиятатон, агар ҳамин шахсияти ман шумо ба наздик бошаду. Дидаисту дед ки ҳамин фикронаи ман, шахсияти ман шумо ба наздик асу, дидаисту дед ки ҳамин шахсияти ман омӯзадаги ягон чи барои шумо тарбияве ё ки ягон чизи хуб гирифта метавонед, китоби мана хонед. Китоби тоҷикӣ бам буромад, пайроҳаи мураббӣ, вай китоби вай пут. Мана ин пайроҳаи мураббӣ, мана ин китоба албатта ёфта хунданотон дар кор. ин пайроҳаи мураббӣ ба ман ҳаме камбудиҳом, пастиҳои баландии зиндагӣ, ҳаме пастравай хатоиҳо, ҳамаша нишон додаги ман. Мана ин китоб инҷо будааст, ман ин китобро надидиам. Мана ин китобро албатта ёфта хунедон. Мана ҳамин китоб бояд ки аз тамоми гуҷое ба ки бошад дастрас кунед. ҳамин китобро гуҷое бояд дастрас кунед. Чунки ки дар даруни ин китоб шумо беҳад бисёр чизҳо меомӯзед. як китоби беҳтарин дия ин китоб. чиба ман ҳаминҷи ба ҳамин хатоиҳом, камбудиҳом, мушкилиҳо ҳамаш навистагӣ ҳаминҷиба. Чи аз сари ман гузашт. То конечно то 2000 то мактаби Оксфорда тамом карданам ҳамин китоб бай. То 21. бо ҳамваш ин ҷилди як да, бо ман умрама худо дароз кунад, ҷилди душ бо дигарош мебурад. як китоби беҳтарин шумо бояд ки ин китобро албатта ёбед, намедонам куҷое ба ҳаст ёфта хунданатон дар кор. чунки ки ин шумо ба беҳад фоидаш мерасад. дастрас кунедтон, хунедтон. чизе ки фоидаш ҳаст ва кардан дар кор. ин қапуле намест ҳамин китобҳо, не ки тақдире мумкин ки сифати зиндагии шумо дигар мекунад. ана устод барои дарёчаи пул сохтан чӣ кор кардан дар кор? барои даромад сохтан нигоҳ кунем. Ман чӣ хеле ки соат вақт нишон метиҳад. Ман соат вақт нишон метиҳад. анамун даромаде ки шумо доред нишондоди ценности ки шумо месозед барои мардуман. диққат кунед. чӣ хеле ки соат вақт нишон метиҳад, даромади шумо нишондоди арзише ки шумо месозед барои мардум ҳаваяй. агар даромадатон кам бошад, значи шумо ҳунаратон кам ки арзише ки месозед нархаш камай. барои ҳамон дигарон намехаранд. ё услуге ки пешниҳод мекунед, хизматрасоние ки пешниҳод намехаранд, ё ки маҳсулоте ки мехоҳед пешниҳод кунед намехаранд, ё ки шумо тасаввуроти ҳамон як чи пешниҳод кардана надоред. арзиша сохтана натоиста истодед. фаҳмидед? бо такрор чӣ хеле ки соат вақт нишон метиҳад, даромади шумо нишондиҳандаи арзише ки шумо месозед аст. анамон даромади шумо нишондиҳандаи ақли тавоноии шумо, ҳунари шумо. бозор ина нарх мемонад, ягон кас дига не. ина нархаша бозор аниқ мекунад. ягон кас дига не. мана мисол одаме ки ҳамин тод ки $1000 даромад кунад як моҳба, ҳеҷ маҳал $200 ба намерад ки кор кунад. мехоҳад ки баландтар ба кор кунад. ина бозор нархаша аниқ мекунад. ягон кас дига не. устод мо шогирд кор кардестем, костюми бурук савдо мекунем. бозори корвонда дар оянда ба ман чӣ маслиҳат медиҳад? мехоҳам тоҷири муваффақ шавам. компания кардана ёд гир. савдогарӣ бизнес нест. савдогарӣ савдогарӣ. нигоҳ кунед. савдогарӣ ба илм дар кор нест. сета чиза дунӣ бас аст савдогарӣ ба. аз куҷо боро арзонтар харам, аз куҷо ба мефурӯшам. баъд чӣ хел ҳамин бори нағза сайла карда, бори хуба ҷамъ карда овардан. барои савдогарӣ ҳамин 5 та чиза дунӣ бас ай. якум чизе дунӣ бояд ки маҳсулота нағз фаҳмӣ. дуюм аз куҷо ёбам ки арзонтар бошад. сеюм ту пул кор мекунӣ вақти фурӯхт ба не, вақти харид ба. ҳамин вақти харид ба заҳматкаш, фурӯхтанад осон. вақти харид ба бисёртар ков, анализ кун, ҳамон бореге ки хадавой бошад. тез ба фурӯх мерафтаги бо рефта биё ба фурӯш мерад. ин чизое ки асосига. чорум ҳисоб китоба ёд гир. ҳамин ақаллан дафтарат ба ҳисоб китоб кун. ҳисоб китоб дафтар ба ёд гир. ин беҳад зарура. панҷум камутум уже маркетинг бам ту бояд уже тасаввур дошта бошӣ. ҳамин соҳаи соцсету дига чистоба ки чиба ки ҳамин одам корвон намерад дига. оянда ба одамо бисёраш ҳамин телефон ба медорад, ҳамин телефонро мебинад куҷо бас ҳамунҷо мерад. ҳама корвон намерад дига. баъд аз 5 сол одаме ки илми бизнес надорад дига бизнес кардан наметавонад. максимум 7 сол бачаҳо. 5 сол пас одаме ки илми бизнес надорад, вай бизнесмен нест.
фарқи савдогару бизнесмен чия? Ман мефаҳмам шумо фарқи савдогару бизнесмен чия? Мана мисол агар ки савдогар 20 сол бозор ба кор кунад, як контейнер дошта бошаду маҳсулот фурӯшад 20 сол ва сарфи назар запчаст, сантехника, доска фурӯшад, мебел ва ҳамин чӣ фурӯшад ёки либос савдогарӣ карда гардад 20 солам ки кор кунад, агар ки хоҳад ки ҳамин кораша бас кунад, фақат ҳамин астаткаҳоша фурӯхтан метавонад. 20 сол пас агар ки хоҳад ки кора бас кунад, ҳамон маҳсулотое ки астатка мемонад ку ҳаво мефурӯшад тамом. Не ки одаме ки бизнес месозад, компания месозад. 20 сол агар компания созаду хоҳад ки ман дигар бизнес мекунам, гуфта дигар ҷо бараваду ина мефурӯшам, вай как компания, как капитализация бизнесаша 2 баробар 3 баробар зиёд фурӯхтан метавонад камаш ба. Савдогар астатка мефурӯшад, бизнесмен компания мефурӯшад. Ин дута различие бача. Тамоман различие. Барои ман мехостам ки шумо ина ёд гиред. Илми бизнеса ёд гиред. Аввал ба қим метобад, не ки ёд гирифтан мешавад. дар соҳаи нонвойхона чӣ мегӯед? Бозораш бошад кунед нонвойхона. Агар ки шумо ҳамин технологияша нағз дунеду бозораш бошад нонвойхона кардан гиред. Ин қин ник охи, ина рафта кардан гиред. Ҳамин чӣ коре ки даромад мебиёрад аҳвай сар кунед. Кори сиё буред, мардикорӣ кам кунед, кори сиё қатъи зиндагиа пеш бурдан намешавад, хароҷототона намепӯшонад, сола сол зиндагӣ қимат шуда истодай, фарзандотон калон мешавад, кори сиё накунед. Аста-аста мардикорӣ буред тамоман. Фақат фикр кунед ки чӣ хел бизнеси худама сохтан. Ҳама роҳи ҳамин вай ба сарватманд шуда наздиктар бизнеси шахсӣ доштан. Агар ки бизнеси шахсӣ надошта, ақаллан то компания сохтан мамкун набуред, ҳамин аз савдои дига чӣ сар кунед, ҳама хубаш ҳамин. Ҳам тестатар вай мешавад. Хоб, салом устод, ман 3 сол шуд бо маош кондитер кор мекунам. ва мухта истодиам. Бизнеси худамро мехоҳам дошта бошам. Тавсияи шуморо интизор. Бародар азизам, шумо 3 сол боз кор карда истода бошед, ҳамон соҳиби мутахассиси бақувва шаведу, камтар пул ҷамъ кунед. Камтар пул ҷамъ кунед ҳамон даромадтон. Баъд якти дигар ё партнёр гиред, партнёре ки сал пулаш бисёртар бошад нисбати шумо. Ё ки аз даруни ҳамон командаги қатъитон кор карда истодааст, касе ки савдоа нағз мефаҳмад. Мана мисол агар шумо технология нағз фаҳмидед, истеҳсолота нағз, маҳсулота нағз фаҳмидед, шумо як одаме ёбед ки продажа нағз фаҳмад. Парки бозора сохтан тавонетон. Чунки вай кардан гӯем худи маҳсулота сохтан ин як, не ки маҳсулота бозораша сохтан ин тамоман дигар. Ин беҳад зарур. Команда қатъи кор кардана ёд гирифтантон дар кор. Агар ки шумо ҳамин кандидатка кор кардаста бошед, гуфтагӣ мана ҳозир аз сара шавед кунед. Як соҳаша нағз ёд гиред, ё соҳаи маҳсулота худи буроварданаша, продукта, ё ки соҳаи маркетингаша, клиента овардана мегӯем, ё ки соҳаи продажаша. Якташа нағз ёд гиред, а ду соҳаи дигаш ё партнёр гиред, ё команда сохтан дар кор. Беҳад зарур. Хоб, самое главное, агар бизнеси худатона нав сар кардани ҳастед, ҳамин соҳаи кондитер бошад, ҳамин кондитерскиро сар кунед. ҳамин чанд моҳ агар ки шумо ҳамин вай ба омӯхта истода бошед, мисол гӯем 3 сол кор карда истода бошед кондитер, ҳамин кора пеш баред. Дигар кори дига ба даст назанед. Дигар кори дига кортон пеш намерад. Устод, айни ҳол ман ба навиштани китоб чӣ хел аз хурду нуқша ояндамро созам. Алҳол ман ба навиштани китоби чӣ хел аз хурди нақшаи ояндамро созам. Озоза машғул ҳастам. Барои ба анҷом расонидани ин китоб ба кӯмаки шумо ниёз дорам. Майлаш Шодибек, ёбед мана, ман ҷонам қатъи нишон метавам, ёрдам мекунам. Устод, дар бораи китобатон лифт первому миллиарду чӣ ҳастай тавсия диҳед? Китоби лифт первому миллиард ин барои бизнесмен. Шумо агар бизнес надошта бошед, ҳозир вай намефаҳмед, карданам наметавонед. Агар бизнестон бошад, сахт ёрдамтон мекунад. Чунки ман ин китоба таҷрибае ки ҳамин 26 сол ман кор кардам. Дар ҳамин 26 сол аз соли 2012 диққатама мондам ки миллионер тайёр кунам. Аз 2012 сар кардам, мана нигоҳ кунед, 12 то имрӯз 14 сол. Хай 12 диққатама мондам, не ки ман аз 14 сол конкретно сар кардам ҳамин кора. Дар ҳамин 12-13 сол 70 та ман миллионер тайёр кардам бо ёрдами худованд. 70
$70 миллионер тайёр кардем. Мақсади ман $100 миллионер тайёр кардан. Иншаллоh $100 миллионер. Одаме ки ай миллионер? Ҳамон одаме ки активаш ёки даромадаш $1 миллион. Активаш мисол ликвидни ваш $1 миллион бошад. Мисол мана дом дорад, замин дорад ёки не ки ликвидни. Ликвидни гуфта чӣ мегӯям? Любой момент фурӯхтан шавадаш. Ҳамон ликвидни састаниш вай бошад $1 миллион. Ман ҳамин хел одамо мо миллионер мегӯем. Ман мақсад гузоштам ки 100 миллионер иншаллоh тарбия мекунам. 70 уже тарбия кардам. Алҳамдулиллах. 70. Ана ҳамин 70 миллионера чӣ хел ман тарбия кардам? Через чисо мо гузаштем. Ҳамин 70 одаме ки миллионер шудага 48 ҳамин қарздор буданд. Кредит доштанд, қарз ба буданд. Баъзеш имконияти даже ҳамин банкротшавӣ ба ам наздик буд. Ҳамин ҳолати банкротшавӣ наздик буд. 48 ҳамин аттай қарзу гарав бо ёрдами худованд мо баровардем. Барои ҳамон ман ҳамин таҷрибае ки 70 миллионерат ёрдам карда то миллионера бизнесошно баровардаги ҳастем, ҳамин таҷриба ма ҳамон китоб банавистагӣ. Значит, агар шумо бизнесмен бошеду орзу доред ки миллионер шед, хонед. Барои ҳамон мо бояд лифт ки миллиард мегӯем, чӣ хел миллиардни компания сохтан мешавад гуфта ҳамин хел орзу қати навистагӣ. Ва ман чӣ ба ина Брайан Трейси қати навистем? Чӣ ба ки Брайан Трейси қати навистем ки Брайан Трейси солҳои 70-ум, солҳои 80-уми 70-ум ба фикрам дар Америка ёд медодааст чӣ хел миллионер шудана. Вақте ки ман фаҳмидам ки солҳои 60-ум 70-уми одам ёд медод, аман боша ин хел нигоҳ кунед. Америка ба миллионер шудан осон. Як хуна харидага 2 миллион 3 миллион местад. Америка ба унҷо ба миллионер шудан осон. Чӯба ки муҳит аст, инфраструктура, бозор ҳай, бисёр имкониятҳо ҳай. Анаку нигоҳ кунед. Мо 70 миллионера тайёр кардем, давлатҳое ки уровни сеюм ҳастанд. Давлатҳое ки пешрафта ба не, давлатҳое ки уровни сеюм ҳастанд. Барои ҳамон дар мамлакатҳои мо Осиёи марказӣ, дар Средняя Азия миллионера тарбия кардан беҳад қиин. Барои ҳамин қадар китоби ман беҳад ва ба маъқул шуд, фикри ман маъқул шуд. Брайан Трейси ҳамаи командошо американцоба барои ҳамон мо муомила кардан тавонистем ки якҷоя китоб нависем. Дар бораи система сохтан гӯед. Укоҷонам, дар бораи система сохтан ман 10 соатам гап занам ки камай. Дар бораи система сохтан бизнес ба. Барое ки бизнес ин ранги организми одам, ранги организми одама бинед, ҳаст пищеварительная система, ҳаст дихательная система, нигоҳ кунед, ҳаст кровоносная система, ҳаст мочеполовая система, нервная система, эндокринная система. Ҳамин системаҳо ба якдигараш вай дорад, вобастагӣ дорад. Ҳамин системаҳо ба якдигараш вобастагӣ дораду якдигараш қатъи кор мекунад. Чизе система мегӯянд. Вақте ки чизе ки бетакрор рафтан мегирад, ана ҳамина система мегӯянд. Бетакрор рафтан мегирад ку ана ҳамина система мегӯянд. То есть такрор шуда рафтан мегирад, такрор шуда рафтан мегирад, ана система мегӯянд. Барои ҳамин қадар барои система сохтан шумо ба илми бизнес буданаш дар кор. Бе илми бизнес шумо система сохтана ёд намегиред. Ҳозир гуфтам ку 5 сол пас бе илм бизнес кардан намешад. ин одамое ки ҳозир случайно камтар пулдор шудаган, ино ҳамаш пулаш нест мешавад. Бизнес банкрот мешаванд просто. Ва ҳамин хела бизнес ҳамин хела. Баъзе одамое ки бе илм соҳиби пул шудагиа, ин мумкин случайно бозори конкурентоспособный надорад. Ҳай баъзе бизнесҳое ҳаст ки мисол унҷо конкуренсия нест. Мисол баъзе бизнесҳое ҳаст ки чӣ гӯям шумо монополист уноба. Мумкин ҳамин хели бизнесҳо бошедага кортон пеш рад. Не ки хел бозори озод ба бе илм бизнес кардан намешавад. Бозори озоду бе илм намешавад бизнес кардан. Ман мехоҳам ба шумо партнёр шавам ва яке аз 100 миллионер шумо шавам. Машааллах. Барои ман ба партнёр будан шумо сахт хундантон дар кору шумо бояд доказат кунед ки чӣ гӯям дар ҳақиқат ҳамин хел. Чӣ ки вақти ман кам мондан мегирад, умр кам шудан мегирад. Барои ҳамин қадар ман бизнеси бисёр кардан наметавонам. Ана ҳамон бизнесҳои будагиша ман бояд ки инкишоф диҳам. Бизнесе ки уже кардаги ҳастем, ҳамина бояд инкишоф диҳем. Барои ҳамон барое ки ман ба партнёр бошед, окоҷонам сахт кор кардантон дар кор, дарсои ман будантон дар кор, хундантон дар кор, ки ман бинам ки шумо қадри ҳамкорӣ кардан вообще стоит или нет? Мешад ё намешад?
ассалому алайкум устоз, ман аз Узбекистон, Зубайдуллоев Парвиз. Ман соҳаи игрушка ба сари кор дорам. Савол дар шумо соҳаи дукон дорӣ ба пул пасандоз кардан баъд аз кадом орин сар кардан лозим? Нафаҳмидам саволтуна дуруст нафаҳмидам неки агар шумо соҳаи игрушка ба кор карда истода бошед, хоҳед ки магазини худатона кушед, шумо ҳам интернет продажа қапед, ҳам магазини офлайна қапед, ҳар душа қапед, не ки локатсия ҷои аввала мегирад локатсия. Ҳамин тамом баъзе бизнесҳое ки офлайн мекушед, ҷо основной рол бозӣ мекунад. Особенно агар ки бизнес маҳсулоти арзон фурӯшед, агар ҷои буданаш дар ҳол ки максимум трафика бошад, агар бизнес пеш намерад. устод, ман шуморо чӣ хел пайдо кунам? Зеро сахт ба кӯмаки шумо ниёз дорам барои ба анҷом расонидани китобам. ёбед через ҳамон компания ма куҷо шумо ҳамин регистратсия кардага ёбед, ягон организатораи мо через ҳамуно буред, китобтона нишон диҳед, ман нишон метавам чӣ кор кардана. устод, одамоне ки дар хориҷа ҳастанд, донишҷӯ, масалан дар Хитой, барои онҳо чӣ маслиҳат медиҳед барои бизнес ё хондан? Хон окоҷонам, агар ту дар Хитой хонда истода бошӣ ку, беҳтарин выбор кардӣ. Хон. Манам писарама Хитой рой карда истодам, мисол якта писарама. Писарои манам тамом дунёба мехонанд окоҷонам, ҳар тарафи дунёба. Якташ Лондон мехонад, якташ худо бошад духтарчам Нью-Йорк мехонад, якти дигараш духтарчам Сингапур мехонад. Боз ман ин писарчама рой карда истодам вайба. Худо насиб карда бошад Хитойба. барои ҳама окоҷонам ман чӣ гуфтани ту? Хитой бошӣ хон, нақс хон именно инженерная система ёдге. Як гала ҳамон ёр рафиқ ҳамсинфои ҳамкурсот қатти муносибати зур пайдо кун. Вай ҳамсинфои ҳамкорое ки ту қаттиҳош мехонӣ, баъд аз 5 сол 10 сол ҳамме ҳавай соҳиби бизнес асту, тавоно ҳасту, ё ки давлатдор асту, ё ки коргари давлат аст. Ино ҳамме ин связот ту ба ёрдам мекунад. Максимально ҳамин связот ту ба ёрдам мекунад, ҳамин кора кун окоҷонам. Устод, ман веб-студия дорам. Ҳама намуд барнома ва вебсайтҳо автоматизация бизнес мекунам. Чӣ тавсия медиҳед? Отдел продажа соз тез фурӯхтанги. Отдел продажа соз компания бисёр ягиру вай карданги. Отдел продажа соз сопровождение баги. Бизнесҳо сопровождение баги. Агар ки ту автоматизация кардан тои, якчанда бизнес аги сопровождение ба. Кора тез пеш мебаровад. Натиҷа нишонте, аз аввал ба паси пул надам, аввал ба натиҷа нишонте, результат нишонте, баъд кора нағз мешавад. Ассалому алайкум устоз, ман шашликпаз. Устод, гӯед ки ман қассобхонаро давом тиям мешава ё не? Қассобхона дошта бошед, қассобхонагӣ кунед. Қассобе. Агар шашликпаз бошед, шашликхона зиёд карда равед. Якташа кунед беҳтар. Худтон ҳам қассобе, ҳам шашликпаз намешавад. Якташа кунед, пухта мешавад, мутахассис мешавад, тавоно мешавад. Ман ё ки хато фаҳмидам саволтон, намедонам, ҳамин хел фаҳмидам, чизе фаҳмидагам ҷавоб додам. Устод, ҳозир саволе ки ман додам, чорводорӣ ва боғдорӣ, ман аз Истрафшан устод, инвестор ёфта кор кунам ме ё аз бонк қарз гирифта сар кунам? Не. Агар ту аннол сар карданӣ бошӣ, на банк кредитге, на қарзге. Қарз қатти ягон вақт бизнес сар накунед. Ин кора накун. Қарз қатти бизнес сар накун. Банкрот мешӣ. Яке кора нашавад, банкрот шуда мебаравӣ. Ана партнёр ёфта кунам гуфта истодед, шумо таҷриби кори надоред, ҳамон партнёрам пулаш нест мешавад. Аввал таҷриба гирифтантун дар кор. Боғдорӣ, чорводорӣ осонтар, боғдорӣ кори қинай. Айсоби чӣ? Хатое ки боғдорӣ ба якта хатое кунед, 5 сол 10 соли умртон мерад. Шумо ба маҷбуред ки баъд дарахта канда дига кунед. Бо якта рафиқи ман олу шинондагӣ буд, олу 10 гектар замин ба якта шиносои мо 10 гектар замин ба олу шинонда буданд. Вақти ҳамон сортои олуя гирифтагӣ ба хато кардагӣ. Ё ки ҳамон одамое ки наҳол мефурӯшад, баъзе вақт баъзеш имон надорад, ҳамин лишбек фурӯшам гуфта ваъда карда до фурӯхтагӣ, ин одам 10 гектар ҳамин олия гирифта боғ кардагӣ, ҳамин 10 гектаре ки одам гирифта боғ кардагӣ 11 сол пас ҳамон 10 гектара канда партофтанд. 11 сол пас ягон майда даромад нагирифтанд. ҳар сола хароҷотшон буд таги $100,000 барои боғ содержат кардан. Конса ҳамаша канда партофтанд, дига чӣ чунондан?
барои мо хатои боғ беҳад қимат ай. устоз аптека дорам, чӣ хел идораш кунам? خودم کار دولت میکنم. خودتون کار دولت کنید، شما یک تا کمانده ساختنتون در کار. یک تا فارماسیفت خوب گیرید، فارماسیفت بقوت گیرید، همون اویلی که سرید نمونید و کم ترک پرسنت پریبل مونید. بعد وای فارماسیفت قطعتون دائما کار کرده میستند. آدم بقوت قطعتون کار کرده میستند. اگر نکنید نه وای میرد اگه. اصلا про земельный участок в России рассказывайте. شما тоҷика фаҳмиданед, значит, раз пурсидани, просто руси савол додеда, дуруст фаҳмидаме? Замин харидага дар Россия, агар шумо дар Россия зиндагӣ дореду гражданин Россияед, ёки гражданин Тоҷикистон бошеду имконтун бошад, заминои гирду дини шаҳр ба заминои вай бошад, харидон, пулатун бошад харид. Замин фақат ҷое бошад ки шаҳр ҳамон тараф кушош шуда рафта истодаед. шаҳр ҳамон тараф агар кушош шуда рафта истода бошад, пулатун расад, албатта участка харида монед. Пултун пули зиёдатитун бошад, пултун расад, пасандоз карда монед. Шумо аз ин замин ягон вақт зарар намебинед. Неки ҳамон замина вақте ки мехаред, якта юриста гиред ки полни ҳаме документи ва тафтиш карда бурод. Ки шумо баъд пага проблема ба нафтед. Ки мақсади гапам ки проблемни участка нахаред. Я худатон ба пулатон қати бо проблема нахаред. Барои ҳамон шумо бояд ки як одам мегиред ки шумо ба ҳамин тамоми ҳамин участка ки мехаред проверка карда дида буроду баъд шумо бояд юриста гиред. Юрист пулаша тиед ва арзонтон мефурод. Пули зиёдати бошад, участка харида монед. Россия як умри хел намеистад бачаҳо. Нигоҳ кунед, ҳамин дунё доимо як хел нест. замонаҳо ҳамин хел. солҳои 95-96 ман рафтагӣ ба беҳад мушкил буд. Беҳад. бовар кунед қим буд он солҳо. Ана солҳо манам соли 95-96 мо ганда азоб кашида гастем. Он солҳо худо нишон натиҳад. Мана аз солҳои 2000 то 2020 мардуми мо ранги шоҳона зиндагӣ кард дар Россия. Мардуми мо бисёр Россия ёрдам кард. Халқи мо бисёраш пулдор шуд, камбағали буромад. Ҳар як оила ақаллан як кас буд Россияда ки мардикорек мекард, кор мекард, савдо мекард, чӣ кор мекард, зиндагиша медид. Барои ҳамон мана 3 соли охир ба ин хел шуд. Замона ин хел. Бо ин замона дига хел мешад бачаҳо. Як умре хел намемонад. Барои ҳамон мумкин имсол гумон мекунам ки максимум 1.5 сол, ҳамин сол то ахири сола ин дераш соли оянда ба ин СВО тамом мешад иншоалло, бо сулҳ пайдо мешад иншоалло. Пултун бошад гирифта монед. баъд аз ки СВО тамом шуд, нархҳо мехезанд сразу. Пултун бошад гирифта монед. устод дар 10 соли оянда кадом бизнесҳо рушд мекунанд? тамоми бизнесҳое ки акун ин кадом география ба кардани ҳастед, ин вобастагӣ дорад. Ҳамин дар 10 соли оянда тамоми онлайн бизнесе ки кардан тоед пеш мерад. Тамоми онлайн бизнес. Чуба ки мардум ёд гирифта истодааст, баъд искусственный интеллект аст, дига чизо, ин чизо пеш мебарад. Не ки ҳавая правилно кардан ёд гирифтантун дар кор. IT бизнесҳо. Чуба ки технологичный шуда истод, халқ ёд гирифта истодааст, ино пеш мебарад. бизнесҳое ки соҳаи саломатӣ ба ҳаст, ҳамаш пеш мерад. бизнесҳое ки соҳаи коркарди мусору, доставка мусору, мана ҳамин чизҳо, ин бизнесҳо ягон вақт намемуранд. Ин бизнесҳо ҳама вақт мемонанд. Скучный бизнес, чӣ хел бизнес ин хел весёлый не, скучный не ки доимо пулаш хӯрока доимо пулаш мемонад. Анакун мана ин дигар бизнесҳое ки гӯяд мисол либосҳо ин чизҳо ино ҳаст, не ки конкуренсия беҳад бисёр остатка бисёр мемонад. Кардан мумкин не ки қиинтар. хӯрока ба кор кунед, хӯрока ҳамне ки ҳамин кадом бизнес ки кунед, ширако нагиред бизнеса. узкий вариант гиред, якта ҳамин направлениеша қапед, кортон хуб шуда мебаравад. чуба ки конкуренсия уже зиёд шуда рафта истода, рӯза рӯз, анакун ҳаме ассортимента кардан қиин. Мана мисол агар шумо мебел кунед, як намуд мебела кардан рафтан гиред, уже пулдор мешед. ҳамин намуд мебела накунед. чуба ки якташа шумо зур мекунед, яктидеша хато карда истодед, авай хато кардаги дефект қатӣ шуда истодааст, вай дефект қатӣ карда истодагитон қиматтон мефурод. Мана мисол агар шумо либос мефурӯшам гӯед, як либос детская одежда мисол. агар шумо игрушки якташа қапида, игрушки қапида рафтан гиред. ёки як шумо гӯед ки ман бинед кадом бизнес кунед, як соҳая ҳаракат кунед ки бозам узка кунед, бозам узка, баъд кортон нағз мебаравад.
ассалому алайкум, раҳмат барои суҳбатҳо, хотираҳои инсон дӯст. 3 замин доштем, ройгон додем, рафт. ҳамсоя ҳозир хайрон, зиндагии ҳамин инсон рафто бояд, намедонам, саволтона нафаҳмидам, бародари азизам, рости гап. хуб, салом устод, бизнесе ки шавқдор, таҷрибаи калон надо, ҳамон намуд бизнес инвестисия кунем. Не, шумо бизнес ки таҷриба надоред накунед. Кадом куҷо ба пулатона сармоягузорӣ кунед? Ҳамон соҳае ки мефаҳмед, куҷо бехатарай. Нигоҳ кунед, ман ҳамина мегӯям, зона безопасности, бехатар. ҳамон ҷое бехатар аст ки шумо нағз мефаҳмед. Соҳае ки шумо намефаҳмед ва унҷо ба хатаратон беҳад калон аст, рискатон беҳад баланд аст, банкрот мешед. ҳамон соҳае ба кор кунед ки хатаратон камай. соҳае ки хатараш бисёр аст, накунед. фаҳмидед? Вай ба банкрот мекунад шумо. Накунед ин кора. устод илтимос ба ин савол ҷавоб диҳад. Намедонам чӣ хел аз кадом самти бизнесро интихоб кунам. Агар ки шумо ҳозир намедонед кадом бизнеса интихоб кунам, шумо 3 та китоби ман аввал хонед. Барои чӣ интихоб кардан натоиста истодед? Аз сабаби ки ҳамона фаҳмишатон нагирифта истодаед. 3 та китоби ман аввал хонед, баъд ба сари ин кор шавед. Якум китоби фикри, тарзи фикрони камбағал сарватманд, ин китоба хонед. Дуюм китоба хонед, китоби роҳҳои сарватманд шудан, миллионер шудан дар Тоҷикистон. Сеюм китоба ба хонед, китоби ман ва пула. Вай майнаи сари шумоя тарбия мекунад. Тарбия мекунад, аста чашми шумо ҳамон имкониятҳоро дидан метод. Бизнес чи ай? Бизнес ҳамин чиз аст ки шумо як имконияте мебинед ки дигарҳо ҳозир надидиянд. Некамо имкониято шумо пештар аз дигарҳо диданатон дар кор. Майнаи саратон ба. Барои ҳамон аввал ҳамин 3 та китоба хонед, бо ютуб якчанд та тренингҳои мана конспект кунед, майнаи саратон тайёр мешавад. Чунки ки бизнес кори осон нест. Бизнес мекунам гуфта худатонро қарздор карда напартед. ҳамон бизнесе кунед ки муваффақ шудан тавонед. Салом, шумо ба кадом роҳ худатонро бо энергия таъмин мекунед? Ман доимо кор мекунам болои худам, окоҷонам. Болои худам ман кор мекунам. Якум чизе ки энергия одама вастанавид мекунад, ин хобай. Сари вақт хоб кунед. Шаба одам хоб кардан шудар кор. Барвақтар хоб кунед, барвақт хезед. Накун. Шумо бояд фаҳмед ки чанд соат шумо ба лозимай барои энергиятона вастанавид кардан. Ман ки ёштар будам, 6 соат барои ман бас буд. ҳозир 6 соат камӣ карданем. 7 соат ман хоб мерам. пештартар ман 6 соат хоб мерафтам. 5-6 бас буд. Ёштар будем. Ако 48 ба баромадем, таги 50 ба уже камӣ карда истодааст. 7 соат ман ба лозим ки ман хоб сер кунам ки рӯзона то бега энергияи ман расад. Якуми чизе ки аст. Дуюм спорт. Спорт. Ман спортсмен не ки ман ба гимнастика ман ҳар рӯз мекунам. Ҳар пагои рӯзе 20 минут, 30 минут ман точно мекунам. Ин беҳад зарур. Барои энергия буданаш, кровообращение, кислород, хун ба бисёр шуданаш, ин беҳад зарур. Сеюмин коре ки ай барои энергиятон бисёр будан, китоб бисёр хондан дар кор. Ман китоб бисёр мехонам. Вақте ки шумо китоб хондед, ҳамин фикр одам ба қувват метиҳад. Фикр, ман ҳозир шумона гӯш карда қувват мегиред. Ҳамин қуввате ки шумо мегиред, шумо мехоҳед ки равам як беҳбудӣ кунам ҳаётам ба. Одам ана вақте ки китоба хондеда мехелай, китоб одам ба рӯҳия мебахшад, энергия метиҳад. Чорум, ман ҳам мақсадҳомо менависам доимо. Мақсадҳомо сари як ҳафта ба як бор менависам, мақсадҳое ки мехоҳам ки амалӣ кунам. Ақаллан камаш ба 10 та мақсадатонро нависед, 10 та мақсаде ки ҳамин сол мехоҳед ки амалӣ кунед, ҳамин як қиссатон ба гардонед. Ҳамин телефонтон ба нависед мешавад. Телефони книжка ба любой момент хондан мегиред. ва шумо ба сахт ёрдам мекунад. ҳамон чизе ки шумо диққататона доимо монед, ҳамон чи амалӣ шудан мегирад. ҳам энергия зиёд мекунад шумо ба. хуб, бародари азизам, ассалому алайкум устод, ман 80 000 сомон қарз дорам. Ман дар Тоҷикистон продавец парфюмерия кор мекунам. 15 рӯз мешавад боз ба Русия омадам. Кор кунед, чӣ хел аз қарз бурам? Ин ягона роҳаш даромада месозӣ, қарза метии. Қарза ягона роҳаш қарза баргардондан дар Курокоҷон. 4 та кора кун. Якум ният кун ки ман то последни копейка гардонда метиҳам. Вақте ки ният кардӣ ки худованд ман ба имконияте ки ман пули ҳамин мардума бароварда тиҳам, ҳамин нияти дода накун, худованд мушкилата осон мекунад. Ният кун. Дуюм чи?
решение қабул кун. Ман инҷо майни сарада ки ман однозначно пули мардум метиҳам. Сеюм решение қабул кун ки ман дига ягон бор қарз намегирам. Ҳаракат кун ки қарзи нав нагирӣ. Хатои одамо чи ай? Қарзи кӯҳна, қарзи нав қаттӣ маҳкам кардан мегирад. Айнҷи қарз мегирад, вай қарз ба метиҳад. Айнҷи мегирад, баъд боло ҳам қарзҳо зиёд шуда мебаробад, вай худаш нофаҳмида мемонад. Барои ҳамон қарзи кӯҳна, қарзи нав қатти маҳкам накун. ин беҳад фаҳмид чиза. То худат бар решение қабул кун ки ман дига ягон бор қарз намегирам. Чорум чизе ки асосӣ ҳаст, мақсад гузор ки ман чӣ хеле ки набошад, даромад месозам. Даромад соз, а як қисми ҳамин даромадат аста-аста қарзҳота доданги. خب سلام استاد، من میخوام بیزنس آغاز کنم ولی در محیط ما که ما را احاطه کرده است اگر فهمند سراز پرابلم هاشون سر میکنند. برای همین نمیدونم کی سر کنم. این نفهمیدم اصلا دین. سلام علیکم، من میخوام بیزنس آغاز کنم ولی در محیطی که ما را احاطه کرده است اگر فهمند سراز پرابلم هاشون سر میکنند. برای همین نمیدونم کی سر کنم. نفهمیدم کی پرابلم میکنه شما با تمام جوبا همه میخواد که شما بیزنس کنید. خیش تبار میخواد که شما درآمد داشته باشید، بیزنس کنید. لوبوی دولت با نمیدونم کجا زندگی میکنید شما، روسیه، تاجیکستان یا کجا، لوبوی جوبا آدم میخوان که بیزنس کنید، جای کار میشه، نالوگ میسپارید، انداز میسپارید. این فایدهش است، همه فایدهش است. این راستی که من نفهمیدم که شما کجا با بیزنس کردنید که پرابلم سر میشه. کی پرابلم میکنه شما با؟ انا نفهمیدم من. شما باید یک چیز یاد گیرید. وقتی که شما بیزنس میکنید، شما بیزنس میکنید برای درآمد گرفتن بچه‌ها. شما گمان نکنید که من با دولت یاردم کند یا یک کس دیگه یاردم کند. نه، دولت وظیفه دار نیست که شما به یاردم کند. شما برای خودتون درآمد، برای با مقصد درآمدگیری خودتون بیزنس کشیده استودید. شما مثال تئاتر برای دولت ساخته استودگیتون نه، استادیون برای دولت ساخته استودگیتون نه، یا که بالیسا برای دولت ساخته استودگیتون نه. برای همون شما همینا باید یاد گیرید که کلاتون همینا دور کنید که من خودم با میخوام بیزنس کنم، من باید یک کس یاردم کنم، دولت یاردم کنه. دولت شما باید یاردم نمیکنه. چی با فقط یک چیز اساسی یاد گیرید که شما باید همون کارای نکنید که شما با دولت مشای کند. کارای نادرکاری، کارای غیر قانونی، کارهای عقل بیرون، کارهای عقیده دولت بیرون، استراتژی دولت. وقتی که شما این کار به دست دادید، شما دولت مشای میکنه. نکنید این کارا. کار آبادی کنید، همه دستگیری میکنه. من نمیدونم شما کی کلی شما جو کرده است که بیزنس کنم یک کس مشای میگه تو از پرابلم میگه. هیچ کی پرابلم نمیکند بچه. درباره مکتب اکسفورد نقل کنید بعد مکتب رو تمام کردن با کجا رفتن ممکن است. من شما رول کشنشون میتونم کلوچید کن. مکتب اکسفورد یکی از مکتب‌های بهترینه بچه‌ها در همین مرکز آسیا میونه. یکی از مکتب‌های بهترین است مکتب اکسفورد. من میخوام که کمک 2 минут ролик تماشا کنید بعد گام بزنم. همه Фундамент для успешной жизни. Обучение на английском и русском языках по международной системе IB – это стандарт Оксфорд. Почему выбирают именно нас? Сильнейшие педагоги, лучшие преподаватели, включая носителей языка и международных экспертов. Навыки для жизни. Логика, программирование, шахматы, кулинария, карате, бухгалтерия и даже китайский. Помимо основных предметов. Пансионат для студентов с других городов и 4-разовое сбалансированное питание. Подготовка к будущему. Наши выпускники поступают в ведущие международные вузы. В Оксфорд мы развиваем глобальное мышление, сохраняя любовь к своей культуре и родине. Учим ценить традиции, уважать историю и познавать мир. В нашей школе обучаются дети из таких стран, как Китай, Казахстан, Россия, Украина, США, Австралия и многие другие. 大家好，我的名字叫丁文欣，我来自中国，在 Oxford 的学校，我们学习俄语、塔吉克语还有英语。Hello, my name is Aziza and I'm from Australia. It is important for me that here in Oxford we learn with international program and learn Tajik traditions. 大家好，我的名字是张俊伟，我在 Oxford 这所学校就学，这里有很多很好玩的课程，比如电脑课、跆拳道、象棋课之类的。Привет, меня зовут Али, я приехал из России, и мне важно сохранять наши традиции. В школе Оксфорд я могу участвовать в праздниках и учить свой родной таджикский язык.
Всім привіт! Мене звати Ніка, і я з України. І мені подобається, що ми тут вивчаємо не тільки культуру таджикського народу, а й ще повагу до інших культур. Наши ученики – победители международных олимпиад, чемпионы спорта, талантливые ученые и творческие личности. А самое главное – они верят в себя. Этот год тому доказательство. 15 призовых мест в Анталии, 3 чемпионских кубка, чемпионка мира и чемпионы республики по карате, 108 наград на ФИСО, включая 22 золота, 18 призовых мест по математике, 39 по английскому и 9 на BrainNax. Мы гордимся каждым. Образование в Оксфорд – это лучшая инвестиция. Хотите, чтобы ваш ребенок был среди лучших? Запись на новый учебный год открыта. تمام شو بدوخه حاضر اینجا تمام نشدش کن خوب کلوشیت کن 2 minut دیگه من گام میزنم ҳамватанои азизу гиромӣ мана нигоҳ кунед ҳамин мактабе ки ҳозир оксфорд мо кардем ин яке аз мактабҳои беҳтарин аст дар осумиёна ҳамин студентҳои мо випускникое ки синфи 11 тамом кардан 50 чанд та талаба мактаб тамом кардаги аз ҳамин мактаби мо оксфорд ба випускнико мо а ҳамин 51-тами ҳамин хеле ё 52 та тамом кардаги ҳамин тасаввур кунед 41-ти ҳамин тамоми мактабҳои байналмилалӣ ба дар омадагианд тамом мактабҳои байналмилалие ки ҳамин 10 чӣ мегӯянд первый десятка самые продвинутые мактабҳои дунё шумо тасаввур мекунед чӣ ба ки мактаби мо ба программаш бақувват ба ман худам ки соҳаи илм ба чӣ дорам талош дорам ҳамин мактаба мо ба кадом мақсад сохтам мо ҳамин мактаба ба мақсаде сохтем ки ҳамин хеле ҷавонҳо ба имкониятем ҳамин хеле ҷавонҳои лаёқатманд ба ҳунар ба дастгиришон кунем ки ҳаётошон дига шад ба ҳамин мақсад сохтаги мои мактаба худо дуо кунед дар ҳамин моҳи шарири рамазон ки корои мо баракат яд ман мехоҳам ки ҳар як ноҳияи тоҷикистон ба ин хеле мактаб кунам чунки ки яке аз мактаби технологични бақувваттарин аст мактаби мо ман мехоҳам дар тамоми гӯшаи канари тоҷикистон ин хел мактаб бошад халқи мо ба ёрдамаш мерасад як рӯз на як рӯз барои ҳама қадар ин яке аз мактаби беҳтарин аст мактаби оксфорд додару хаҳротон бошад раванд бинанд имкониятотон бошад раведон хонедон бародарои азизам гиромӣ ҳамаотон ба муваффақият умри дароз бинед моҳи шарифи рамазон ҳамаотон ба табрик касбу кори ҳамаотон ба баракат диҳад худованд мо муддати ҳамин моҳи шарифи рамазон мо муддати ба шарофати ҳамин 35 солагӣ бо мумкин аст ки якчанд бор дига ҳамин хел вохӯрҳо ташкил кунем